Шаҳри Кӯлоб имрӯз ба шаҳри Турсунзода омаданд ва дастаи худро аз наздик дастгирӣ хоҳанд кард. Ёдовар мешавем, ки мавсими гузашта дастаҳои Истиқлолу Равшан бо ҳам барои ба даст овардани супер ҷоми кишвар рақобат карда буданд ва дар он дидор дастаи Равшан, ки Тоҳир Муъминов сармураббии он буд, дар муқобили Истиқлол бо ҳисоби 1-0 дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор пирӯзӣ ба даст овард ва барандаи супер ҷоми мамлакат дар соли 2023 буд. Он замон як голи дастаи Равшани Кӯлобро Амирҷон Сафаров ба ҳадаф расонида буд, собиқ ҳамлакари дастаи Равшан, ки ҳоло дар ҳайати дастаи Эсхата ҳунарнамоӣ мекунад, ва Истиқлоли Игор Черевченко дар соли гузашта ба бохт рӯбарӯ шуд. Умуман, Истиқлол соли гузашта дар рақобат бо дастаи Равшан се маротиба ба нокомӣ рӯбарӯ гардид. Имсол мебинем, ки акнун вохӯрии дастаҳо дар доираи супер ҷоми мамлакат чӣ гуна сипарӣ мешавад. Ҳоло дастаҳо дар доираи рақобатҳои Лигаи олӣ бо ҳам рӯбарӯ нашуданд ва ин дидори аввалини дастаҳои Истиқлол ва Равшан дар соли ҷорӣ унвон мешавад. Хуб, анбӯҳи зиёди мухлисонро дидан мумкин аст. Гуфтем, як гурӯҳи мухлисони дастаи Истиқлол ҳам дар варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода қарор доранд ва ба хотири дастгирии дастаи худ ба ин ҷо омаданд. Ва ногуфта намонад, бинандаои азиз, ки Талко Арена, чӣ тавре ки болотар гуфтем, маротибаи чаҳорум бозӣ барои дарёфти супер ҷоми Тоҷикистонро мизбонӣ мекунад. Аввалин бор дар ҳамин майдон маҳз аввалин супер ҷоми мамлакат миёни дастаҳои Истиқлол ва Вахши Бохтар соли 2010 баргузор шуда буд ва Истиқлол бо ҳисоби 2-0 дар муқобили Вахш пирӯзӣ ба даст овард дар соли 2010 ва он замон Дилшод Восиев, ҳамлагари собиқи ин даста, ба задани ду гол даст ёфта буд. Хуб, ҳоло супер ҷоми мамлакат ба майдон ворид карда мешавад ва супер ҷомро Ҷамолиддин Холмурод Зардов, маъзарат, ҳоло вориди майдон мекунанд. Ва ёдовар мешавем, ки Холмурод Зардов, ки ҳоло ба ҳайси довар фаъолият мекунад, дар гузашта яке аз бозингарони хуби футболи кишварамон буд, махсусан дар поёни солҳои 90-ум, ва яке аз беҳтарин нишонзанҳо дар чемпионати мамлакат ҳам ба ҳисоб мерафт. Ва албатта, ҳоло Холмурод Зардов, чӣ тавре ки гуфтем, собиқ бозингари тими милли Тоҷикистон ва ҳамчунин дастпарвари бошгоҳи футболи Помири овозадор дар, албатта, аввалҳои соли 90-ум ва яке аз бозингароне, ки, чӣ тавре ки гуфтем, ҳам дар ҳайати дастаи Помир дар даврони соҳиби истиқлоли кишвар беҳтарин нишонзан шудааст ва ҳамчунин дар дастаҳои дигар ҳам беҳтарин нишонзан ҳам ба ҳисоб мерафт. Махсусан соли 94-ум ӯ дар ҳайати дастаи Помир дар чемпионати мамлакат ба задани 25 тӯб даст ёфта буд. Хуб, ана ҳамин супер ҷом баъд аз чанд соат соҳиби худро пайдо мекунад. Бинандаои азиз, мо мебинем, ки анбӯҳи зиёди ҳаводорони дастаи Равшан ҳоло бо, албатта ки, навиштаҷот, бо шуру ғавғои худ имрӯз ба бозии шукӯҳу шаҳомати хеле зиёд зам мекунанд. Ва ин варзишгоҳ, ки дар шаҳри Турсунзода ҳаст, ҳамчунин гуфта метавонем, ки якчанд мухлисони дастаи Регар-ТадАЗ ҳам ба ин бозӣ, фикр мекунам, ташриф оварданд. Хуб, парчамҳои дастаи Истиқлол ҳам ҳоло дар дасти мухлисони ин тим аст дар варзишгоҳи Талко Арена ва фикр мекунам, ҳама мухлисон, ҳама ҳаводорони футболи кишварамон ҳоло маҳз интизори ҳамин рақобат ҳастанд, интизори, албатта, он ҳастанд, ки бозӣ оғоз шавад. Ва мо мунтазир ҳастем, бинандаи азиз, ки ҳоло Бо иштироки дастаҳои Истиқлол ва Равшан рақобат барои ба даст овардани Суперҷоми Тоҷикистон оғоз шавад. Ёдовар мешавем, ки ду даста имсол дар чемпионати мамлакат ҳам ҳоло ҳунарнамоии худро давом медиҳанд. Истиқлол чун ҳамеша пешсаф аст бо 15 имтиёз ва бидуни бохт дар ҷадвали мусобиқа. Дастаи Равшан ҳам ба қатори чоргуна шомил гардидааст бо 9 хол ва ҳоло Равшан ва Истиқлол бозиҳои даври шашуми худро дар чемпионати мамлакат бинобар сабаби иштирокашон дар Суперҷоми кишвар баргузор накарданд ва бозии дастаҳо 15 май дар нақша гирифта шудааст. Равшан дар сафар муқобили Вахш ва Истиқлол дар ҳамин майдон дар сафар муқобили Регар Тадаз вориди рақобат мегардад. Ҳама чиз барои ин рақобат омода аст. Бинандаи азиз, мо баъд аз чанд лаҳза ҳузури дастаҳоро ба майдон мутаваҷҷеҳ мешавем ва мебинем, ки дастаҳо бо кадом рӯҳия ҳоло вориди майдон мешаванд. Дастфишурӣ бозингарони ҳар ду даста бо ҳамдигар аст. Имрӯз футболбозони дастаи Истиқлол бо пироҳанҳои нави худ, ки аслан рангаш барои муайян кардан бисёр душвор ҳам ҳаст. Аслан бисёриҳо мегӯянд ранги сабз, аммо ин ранги сабз нест. Ин ранги ба истилоҳ ҳарбӣ ҳам ҳаст, ки имсол Истиқлол маҳз бо ҳамин либос дар баъзе бозиҳо вориди рақобат хоҳад шуд. Бисёр ҷолиб ҳам ҳаст ва оҳиста оҳиста дастаҳои футболи мо ҳам ранги хоси худро ҳам барои бозиҳо пешниҳод карданд. Аслан ин ранги асосии дастаи Истиқлол нест, чун футболбозони дастаи Истиқлол бештар бо либосҳои сурх ва сафед вориди майдон мешаванд ва бозингарони дастаи Равшан ҳам имсол бо тарҳи нави либосҳо вориди рақобат мегарданд. Хуб, инак бо ҳидояти ду капитани ҳардуи даста Евгений Гриценко ва Алишер Ҷалилов дастаҳо вориди майдони Талко Арена мешаванд. Мухлисон ҳам каф мекӯбанд ба хотири ҳузури дастаҳо дар майдон ва фикр мекунам, аз бозии дастаҳо мову шумо ҳаловат хоҳем бурд, зеро маҳз бозӣ бо иштироки дастаҳои Равшан ва Истиқлол ин як классикои футболи Тоҷикистон ҳам ҳаст. Чанд сол пештар албатта чунин классико бо иштироки дастаи Истиқлол Регар Тадаз буд, Истиқлол ҳамчунин Хуҷанд ва ҳоло бошад маҳз ҳамин классико бо иштироки дастаҳои Равшани Кӯлоб ва Истиқлоли Душанбе баргузор карда мешавад. Дар ин рақобат, дар бозии миёни дастаҳои Равшану Истиқлол ҳама чиз аз варақи тоза оғоз мешавад. Новобаста аз он ки қудрати кадом даста аз рӯи ҳайати кадрӣ бештар аст, вале фикр мекунам, ин чиз нақши асосӣ намебозад. Дар ин ҷо нақши асосӣ танҳо натиҷа, бозӣ ва пеш аз ҳама ангезаи баланд ба ҳисоб меравад, ки фикр мекунам, футболбозон ин чизро бештару бештар хуб огоҳӣ пайдо хоҳанд кард. Аз ҳамон ҳайате, ки дастаи Равшан соли гузашта муқобили Истиқлол ғалаба ба даст овард, 5 нафар бозингарро имрӯз мо дар ҳайати ин даста мебинем, чун Равшан ҳар мавсим ҳайати худро қариб ки 70-80% нав мекунад, вале ҳастанд бозингароне, ки соли гузашта муқобили Истиқлол бозӣ карданд ва ин даста ба натиҷаи хуб ҳам даст ёфт. Ҳоло суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон садо медиҳад, бинандаи азиз, ва мо баъд аз чанд лаҳза боз бармегардем ба майдон ва суруди миллӣ албатта бо оҳанги зинда ҳоло дар варзишгоҳи Талко Арена танинандоз мешавад. Бисёр олӣ ва бо як шукӯҳ шаҳомати хеле ҳам баланд ҳоло суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон садо дода шуд дар майдон қабл аз бозӣ барои ба даст овардани супер ҷоми Тоҷикистон дар соли 2024. Ва мо умед мебандем, ки имрӯз ин бозӣ воқеан ҳам аз ҳамон як сатҳу сифати баланди футболи кишвар дарак медиҳад, чун имрӯз ду дастаи беҳтарини мо, ки имсол Тоҷикистонро дар мусобиқаи сатҳи бошгоҳӣ муаррифӣ мекунад, фикр мекунам, баргузор хоҳад шуд. Ёдовар мешавем, ки Истиқлол дар марҳилаи гурӯҳи Лигаи қаҳрамонҳои дуюми Осиё ва дастаи Равшан дар марҳилаи муқаддамотии ин мусобиқа кишвари моро муаррифӣ хоҳанд кард. Биёед, ба ҳайати дастаҳо таваҷҷӯҳ мекунем, тамошобинони азиз. Ҳайати дастаи Истиқлол барои мо шумо пешкаш мешавад як як бора. Рустам Ятимов, дарвозабон, таҳти рақами якум, рақами сеюм Табриз Исломов, рақами панҷум Содиқ Қурбонов, рақами шаш Амирбек Ҷурабоев, рақами ҳашт Денис Беганович, рақами нуҳум Блессинг Элеке, рақами 10-ум капитани даста Алишер Ҷалилов, 13 Амадони Камолов, рақами 17 Эҳсони Панҷшанбе, 33 Иван Новоселец ва рақами 77 Рустам Соиров. Сармураббии ин даста Никола Лазаревич аст. Ва ҳайати дастаи Равшан дар бозии имрӯза: рақами 55 капитани даста Евгений Гриценко, рақами 15 Самуэл Офори, 22 Хулмурод Назаров, рақами 13 Раҳматшо Раҳматзода, 14 Вақтовари Хуршед, рақами 11 Муҳаммадҷон Раҳимов, рақами 88 Юрий Батюшин, рақами 20 Нозим Бобоҷонов, 63 Шодиҷон Муродов, рақами 17 Бахтиёр Зарифов ва рақами 29 Азизбек Ҳаитов. Сармураббии дастаи Равшани Кӯлоб Аҳлиддин Турдиев аст. Тамошобинони азиз, мураббие, ки солиёни зиёд дар дастаҳои гуногуни футболи кишварамон фаъолият мебарад, ва шояд ин бозӣ аз ҳама бозӣ муҳимтар барои Аҳлиддин Турдиев ба ҳайси сармураббии як дастаи футболи кишвар маҳсуб меёбад, зеро аввалин бор ӯ барои ба даст овардани супер ҷоми кишвар ба ҳайси сармураббии як даста имрӯз вориди майдон мешавад. Хуб, ҳайати доварон дар бозии имрӯза: довар дар марказ Насрулло Кабиров, рефери ФИФА аз шаҳри Норак аст. Ба ӯ Акмал Буриев, ассистент рефери ФИФА аз шаҳри Турсунзода, ва Хусрави Сидиқзод, ассистент рефери ФИФА аз шаҳри Душанбе кӯмак мекунанд. Ва Рустам Нурматов, довари чаҳорум дар бозии имрӯза аз шаҳри Душанбе. Довар дар назди ВАР Гулмуроди Саъдулло, рефери ФИФА аз шаҳри Душанбе, ва ёрдамчии ӯ Хуршед Дадобоев аз шаҳри Хуҷанд ҳастанд. Ва ҳамчунин наворбардори лаҳзаҳои такрори ВАР Шарифбек Нуриддинов аз шаҳри Душанбе. ВАР имрӯз дар бозӣ барои ба даст овардани супер ҷоми Тоҷикистон ҳоло истифода шуда истодааст, бинандаои азиз, ва мо умедвор ҳастем, ки ҳассосият дар бозии имрӯза дар сатҳи баланд нигоҳ дошта мешавад, чунки бозиҳое буданд, ки бидуни ВАР то як андоза баҳсҳои хеле зиёдро ба миён оварданд, вале будани ВАР дар ҳамин гуна бозӣ, ман фикр мекунам, аҳамияти хеле ва хеле калон дорад. Хуб, Насрулло Кабиров, мо ба ӯ барор мехоҳем дар бозии имрӯза ва бовар дорем, ки бо довари ӯ рақобати дастаҳои Истиқлол ва Равшан дар сатҳи баланд баргузор мешавад. Ва Истиқлол, ки 11 карат барандаи супер ҷоми Тоҷикистон аз сар кард 10-ум то соли 2022, ҳоло боз барои ин ҷом мубориза мебарад. Ва Равшан ду маротиба супер ҷоми кишварро ба даст овардааст: соли 2013, вақте онҳо дар бозии мазкур бар Регар Тадаз пирӯзӣ ба даст оварданд бо ҳисоби 2-1, ва соли 2023, яъне соли гузашта, маҳз Истиқлолро дастаи Равшан аз пеши рӯ бардошт дар ҳузури наздики 10 000 тамошобин дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор. Акнун бо гузашти як сол ҳоло боз ҳам ин дастаҳо барои ба даст овардани суперҷоми мамлакат бо ҳам рақобат мекунанд. Ва бозӣ аз маркази майдон аз ҷониби футболбозони дастаи Равшан шурӯъ мешавад. Хулмурод Назаров, ҳимоятгари марказии дастаи Равшан, ҳоло зуд тӯбро ба Бахтиёр Зарифов ирсол мекунад, аммо бозингарони дастаи Истиқлол имконият намедиҳанд. Вале ба ҳар сурат мавҷи ҳуҷуми дастаи Равшан аз маркази майдон, фикр мекунам, идома мекунад, чунки тӯб дар пои онҳо қарор дорад ва зарба ҳам аз ҷониби дифогари дастаи Равшан иҷро карда мешавад, аммо бенатиҷа. Хуб, ёдовар мешавем, ки Суперҷоми Тоҷикистон сар аз соли 2010 ин ҷониб баргузор карда мешавад ва аз ҳама бештар дастаи Истиқлол барандаи Суперҷоми мамлакат шудааст ва онҳо дар бозии нахустин барои ба даст овардани Суперҷоми Тоҷикистон ва чӣ тавре ки гуфтем, дар ҳамин майдон бар дастаи Вахш ғалаба ба даст оварда буданд. Ҳоло дифогари марказии дастаи Истиқлол Содиқ Қурбонов аз дақиқаҳои аввали рақобат мебинем, ки андаке осеб мегирад ва Тоҳирҷон Муминов, бинандаои азизу арҷманд, собиқ сармураббии дастаи Равшан, ва ҳамчунин дар паҳлӯи Тоҳирҷон Муминов ҳамчунин Шуҳрат Ҷабборов, яке аз беҳтарин футболбозон дар даврони соҳиби истиқлоли Тоҷикистон, ки бештари фаъолияти футболбозии худро дар ҳайати дастаи, хуб, Регар Тадаз баргузор кардааст. Ва ин ҷо ҳатто мо мураббиёни дастаи футзали Истиқлолро ҳам мебинем: Александр Ҷабирадзе, мураббии гурҷӣ, ва ёрдамчии ӯ Ҳусен Шодиев, ки ҳарду ҳам дар ситоди мураббиёни дастаи Истиқлол дар ҳайати дастаи футзали кишвар фаъолият мебаранд. Ва ин гуна чеҳраҳо дар варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода хеле ва хеле зиёд ҳастанд. Бинандаи азиз, ман фикр мекунам, коргардон бо даст додани имконият ҳатман чеҳраҳои футболи кишварро барои мову шумо пешкаш менамояд. Хуб, ҳоло зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи футболбозони дастаи Истиқлол. Табрез Исломов дар назди тӯб ва тавассути дифогарон ҳоло ҳамлаи дастаи Истиқлол оғоз мешавад. Сар карда аз мавсими имсола баробари Никола Лазаревич, мураббии сербистонии дастаи Истиқлол, Амирбек Ҷурабоев, ки ҳамчун ниммуҳофизатгари тахрибкор такягоҳӣ аст, бештар дар хати дифои марказ ҳунарнамоӣ карда истодааст, чунки дар ҳайати дастаи Истиқлол дар мавсими имсола, дар оғози мавсими имсола, вақте Алексей Ларин аз чемпионати Ӯзбекистон ба Истиқлол баргашт, ӯ каме осеб ҳам дошт. Ҳоло ӯ дар ҳайати дастаи Истиқлол ҳам ҳаст, вале бинобар сабаби доштани осеб пурра омода нест, ки ба Истиқлол кӯмак кунад дар ин гуна бозиҳо. Ва Лазаревич ҳам тасмим гирифт, ки маҳз Амирбек Ҷурабоев дар ин мавқеи майдон бозӣ кунад. Табриз Исломов ҳам таҷрибаи бозиро дар хати дифои марказ дорад. Вақте дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон зери роҳбарии Усмон Тошев бозӣ мекард, ӯ ҳамчун дифогари марказӣ ҳунарнамоӣ мекард ва дар ҳайати дастаи Истиқлол ҳам, агар хато накунам, чанд муддат дар ин мавқеъ бозӣ карда буд дар бозиҳои махсус. Ва боз дар курсии эҳтиётӣ Ахтам Назаров аст, ки ӯ ҳам ҳамчун дифогар метавонад бозӣ кунад, вале интихоби Лазаревич маҳз Амирбек Ҷурабоев шуд, ки дар хати дифои марказ дар рақобат дар паҳлӯи ҳамдастаи худ ҳунарнамоӣ мекунад Иван Новоселец. Дар курсии эҳтиётии дастаи Истиқлол имрӯз, бинандаи азиз, футболбозони зайл қарор доранд: Лукич Славко, Шервони Мабачоев, Олимҷон Ҷураев, Кабир Салимшоев, Алиҷон Кароматуллозода. Маҳз Алиҷон Кароматуллозода ҳам ҳамчун дифогари марказӣ истифода мешавад, Кейта Сузуки, бозингари ҷопонӣ, Манучеҳр Ҷалилов, Меҳрон Мадаминов, Мурилио Десоза, хуб, Фелис Берто, Муҳриддин Ҳасанов ва Аҳтам Назаров. Инҳо бозингарони эҳтиётии дастаи Истиқлол дар рақобати имрӯза муқобили дастаи Равшан. Чунин бозингарон дар курсии эҳтиётии дастаи Равшан ҳам ҳастанд, аз ҷумла Саидхони Амрохон, Муҳаммадрабӣ Раҳматуллоев, Сулбон Ғиёсов, Муҳаммадҷон Насков, Ҷамшед Муродов, Масрур Қиёмиддинов, Хуршед Абдуллоев, Дмитрий Павлич Павлиш, Муҳаммад Муҳаммадзода, Азизбек Султонов, Мусо Нурназаров ва Муҳаммадҷон Мираҳмадов. Инҳо бозингарони эҳтиётии дастаи Равшан дар бозии имрӯза муқобили дастаи Истиқлол барои ба даст овардани Суперҷоми кишвар. Хуб, бори дигар мутаваҷҷӯҳ мешавем ба он бархурде, ки Блессинг Элеке ва ҳамчунин Самуил Офори доштанд. Ҳарду аз бозингарони хуби дастаҳо дар даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон ҳастанд, тамошобинони азиз, ва ба ин тартиб онҳо ба ҳайати рамзии давр ҳам, даври панҷум, шомил шуданд. Блессинг Элеке бо шарофати ду голаш ба дарвозаи дастаи Ҳосилот ва Самуэл Офори, ки дар бозии бисёр ҳам муҳими дастаи Равшан дар даври панҷум муқобили тими Истаравшан, ки як голи задаи ӯ ғалабаи футболбозони Равшанро ба даст овард, ба ҳайати рамзии давр шомил карда шуданд. Евгений Гриценко, зарбаи капитани дастаи Равшан ба маркази майдон. Инҷо маълум мешавад, ки Содиқ Қурбонов андаке хато бозӣ кардааст ва довар зарбаи ҷаримавӣ медиҳад ба нафъи бозингарони дастаи Равшан. Хуб, биё таваҷҷӯҳ мекунем. Дар назди тӯп Нозим Бобоҷонов аст, ниммуҳофизатгари дастаи Равшан. Партоби хеле ҳам баланди Нозим Бобоҷонов ва Рустам Ятимов тӯпро дошта мегирад ва ин ҳамлаи дастаи Равшанро бартараф мекунад. Ҳоло биё таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол, вале боз ҳам бенатиҷа. Рақобат дар маркази майдон барои ба даст овардани тӯб. Алишер Ҷалилов пас ба Амадони Камолов. Ҳоло Камолов суръати баланд мегирад барои идома додани ҳамла, аммо муваффақ намешавад. Амадони Камолов ва тӯб аз майдон берун шуд. Раҳматшо Раҳматзода мубориза бурд бо ин бозингари дастаи Истиқлол ва зарбаи кунҷӣ аст. Ин аввалин зарбаи кунҷӣ дар бозии имрӯза дар 7 дақиқаи рақобат. Биёед мебинем, ки дар вазъияти стандартӣ чӣ гуна футболбозони Истиқлол талош мекунанд. Дар назди тӯб Эҳсони Панҷшанбе. Партоби баланди ӯ ба ҷаримагоҳи дастаи Равшан ва зарба ҳам зада мешавад. Зарба аз ҷониби яке аз дифоъгарони дастаи Истиқлол зада шуд. Бинандаои азиз, ё Иван Новоселец буд, ё Содиқ Қурбонов. Бисёр ҳолати хавфнок ҳам буд барои дарвозабон Евгений Гриценко. Офори муваффақ мешавад барои гирифтани тӯб. Ҳоло Бахтовари Хуршед аз канори чапи майдон. Партоби хеле ҳам баланд Шоди Муродов ва Қурбонов ба ӯ иҷоза намедиҳад, ки тӯбро соҳиб шавад ва ҳамлаи дастаи Равшанро идома диҳад. Имсол ба ҳайати дастаи Равшан, тамошобинони азиз, чанд нафар футболбоз ҳамроҳ шуд, аз ҷумла Муҳаммадҷон Раҳимов, ки ҳоло дар экранҳои мо шумо аст. Ӯ собиқ бозингари дастаи Истиқлол мебошад ва аз дастаи Бухорои Ӯзбекистон ба ҳайати дастаи Равшан омад. Ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Равшан. Муҳаммадҷон Раҳимов, фурсат барои футболбозони Равшан, як зарбаи дигар, аммо андаке саросемавор ин зарба иҷро мешавад аз ҷониби ҳимоятгари канори рост Раҳматшо Раҳматзода. Беҳтарин шонс буд ва ин ҳамлаи бозингарони Равшан шурӯъ ғавғои ҳаводорони ин дастаро дар варзишгоҳи Талко Арена зиёдтар мекунад. Худи Раҳматшо Раҳматзода паси бисёр хуб буд ба Муҳаммадҷон Раҳимов. Ҳунарнамои Муҳаммадҷон Раҳимов ҳам дар муқобили Табриз Исломов бениҳоят олӣ буд. Таҷрибаи бисёр хуб дорад Муҳаммадҷон Раҳимов ва гуфтем, ки дар ҳайати дастаи Истиқлол бозӣ кардааст солиёни зиёд, аз ҷумла соли 2023, солҳои соли 2022 ва дар ин миён дар ҳайати дастаи Ордабасаи Қазоқистон бозӣ кард, дар ҳайати дастаи Насаф Қаршии Ӯзбекистон, дар ҳайати дастаи Бухорои Ӯзбекистон ва дастпарвари бошгоҳи футболи Равшан мебошад. Яке аз бозингароне, ки бисёр хуб. Нозим Бобоҷонов бошад, собиқ бозингари дастаи Регар Тадаз аст. Тамошобинони азиз, ва ин майдон, ин фазо фикр мекунам барои футболбози мазкур ошино ҳам ҳаст. Ҳарчанд Нозим Бобоҷонов солҳои охир дар дастаи Регар Тадаз бозӣ накарда истодааст, вале тарбиятдидаи ҳамин мактаб, ҳамин шаҳр мебошад ва ҳамчунин ӯ аслан академияи бошгоҳи футболи Рубини Қазонро гузаштааст. Ҳамчунин дар дастаҳои футболи кишварамон, аз ҷумла дар Хуҷанд, худи Регар Тадаз ва худи Истиқлол бозӣ кардааст. Дар Истиқлол ӯ ду давра бозӣ кард, соли 2017 ва соли 2019. Идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол. Ҳоло партоби Денис Беганович ба ҷаримагоҳи дастаи Равшан. Имкони зарбазанӣ барои Алишер Ҷалилов. Зарбаи ӯ ва тӯб бо як расиш ба пои футболбози дастаи Равшан аз майдон берун мешавад. Беҳтарин имконият буд барои шогирдони Никола Лазарович. Бе лаҳзаи такрорро мебинем. Амадони Камолов, партоби Беганович. Дар ин лаҳза Алишер Ҷалилов дар рӯи хати ҷаримагоҳи дастаи Равшан зарбаро иҷро кард. Хуб, ҳаводорони дастаи Равшан бубинед, чӣ гуна ҳоло тантана доранд дар майдони Талко Арена. Ҳоло зарбаи кунҷӣ бо иштироки бозингарони дастаи Истиқлол, партоби хеле ҳам баланд ва Холмурод Назаров ин вазъиятро бартараф мекунад. Назаров буд ё вақтовари Хуршед? Барсад яке аз дифоъгарони дастаи Равшан дар ин лаҳза муваффақ шуданд. 10 дақиқа сипарӣ мешавад аз шурӯи бозии дастаҳои Истиқлол ва Равшан. Тамошобинони азиз, ва чӣ тавре ки ишора кардем, анбӯҳи зиёди тарафдорони дастаи Равшан имрӯз дар варзишгоҳи Талко Арена қарор доранд ва инҷо коргардон мухлисони дастаи Истиқлолро ҳам барои мо шумо нишон медиҳанд, вале шумораи онҳо хеле камтар аст нисбат ба тарафдорони дастаи Равшан. Идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол аз канори чапи майдон, онҳо хеле зиёд талош карда истоданд. Рустам Соиров, вале ба ӯ имконият намедиҳад Раҳматшо Раҳматзода, ки ҳамлаи дастаро идома диҳад. Ҳоло корти зард нишон дода мешавад ба дифоъгари дастаи Равшан Холмурод Назаров, шояд барои баҳсҳояш бо довар, ва футболбозони дигари Равшан ҳам ҳоло эътироз мекунанд ва Насрулло Кабиров вобаста ба он ки бозингари дастаи Равшанро бо корти зард ҷазо дод. Насрулло Кабиров охирин бор соли 2020 дар бозӣ барои ба даст овардани суперҷоми Тоҷикистон фаъолият карда буд, вақте Истиқлол бо Хуҷанд бозӣ кард ва рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор шуда буд ва Истиқлол бо ҳисоби 2-1 ғалаба ба даст овард. Вақте онҳо бо ҳисоби 1-0 бозиро бохта истода буданд, вале ду голи задаи Манучеҳр Ҷалилов ва ҳамчунин Муҳаммадҷон Раҳимов, бозингари феълии дастаи Равшан, ғалабаи Истиқлолро дар дақиқаи 77 ва 78 таъмин карда буд муқобили дастаи Хуҷанд. Насрулло Кабиров дар ҳамон рақобат довари бозӣ буд. Хуб, бозӣ идома дорад, ҳеҷ баҳс ва ҳеҷ ҳолати баҳсноке вуҷуд надорад. Бетаваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи футболбозони дастаи Истиқлол ва инҷо хато бозӣ мекунад бозингари дастаи Истиқлол Блессинг Элеке ва Насрулло Кабиров ба ӯ ҳам огоҳӣ медиҳад барои ин рафтораш ва мо лаҳзаи такрорро мунтазир мешавем ки чӣ иттифоқе афтод инҷо ва Блессинг Элеке воқеан ҳам қоидаи бозиро вайрон кард ё на. Бетаваҷҷӯҳ мекунем, инҷо ҳеҷ амали вайрон кардани қоидаи бозӣ ҷиддӣ ба назар намерасад. Фикр мекунам шояд арзандаи корти зард ҳам набуд, вале қарори довар ҳамеша дар футбол дуруст аст. Хуб, Насрулло Кабиров ҳамчунин боз як маротибаи дигар дар бозӣ барои ба даст овардани суперҷоми Тоҷикистон фаъолият карда буд. Соли 2016 дар ҳамин майдон вақте Истиқлол бо Хуҷанд бозӣ кард барои ба даст овардани суперҷоми мамлакат ва Истиқлол дар муқобили Хуҷанд бо ҳисоби 3-2 ғалаба ба даст овард. Голҳои задаи хуб Александр Каблаш ва Даврон Эргашев ғалабаи Истиқлол дар муқобили Хуҷанд ба даст оварда буд. Он замон дастаи Истиқлолро Мубин Эргашев роҳбарӣ мекард соли 2016. Ва соли 2015 ҳам маҳз Насрулло Кабиров дубори бозӣ буд, Истиқлол бо Хуҷанд бозӣ кард. Яъне се маротиба бубинед, як вазъияти бисёр хавфнок барои дастаи Равшан ва Блессинг Элеке беҳтарин шонсро аз даст дод ва довар ишора мекунад, ки ӯ дар офсайд қарор гирифтааст, дар ҳолати офсайд. Ва Насрулло Кабиров як маротиба дигар бо иштироки Истиқлолу Хуҷанд дар бозӣ барои ба даст овардани суперҷоми Тоҷикистон соли 2015 фаъолият карда буд, ки он ҷо дар зарбаҳои пеналти Истиқлол бо ҳисоби 4-3 ғалаба кард бар дастаи Хуҷанд ва он замон ҳам сармураббии дастаи Истиқлол Мубин Эргашев бинандаи азиз. Хуб, инам мухлисони дастаи Истиқлол назар ба тарафдорони дастаи Равшан гуфтем шуморашон камтар ба назар мерасад. Рақобат дар ҳаво, идомаи ҳамлаи дастаи Равшан, андаке Бахтиёр Зарифов фурсатро аз даст дод. Барои баъзе аз футболбозони дастаи Равшан ва шояд барои баъзе аз бозингарони дастаи Истиқлол ин аввалин бозӣ аст, ки онҳо метавонанд барои як ҷоиза мубориза баранд, аз ҷумла барои ҳамлагари дастаи Равшан Бахтиёр Зарифов, ҳамчунин барои Блессинг Элеке ҳамлагари дастаи Истиқлол. Ҳоло Аҳмадони Камолов мубориза бурд барои ба даст овардани тӯб ва аут ба нафи бозингарони Истиқлол. Содиқ Қурбонов, Блессинг Элеке, тӯб аз майдон берун нашудааст. Офори ин вазъиятро бартараф мекунад. Боз ҳам тӯб дар ихтиёри бозингарони Истиқлол аст. Эҳсони Панҷшанбе муваффақ намешавад ва футболбозони Равшан тӯбро дар ихтиёри худ мегиранд. Нозим Бобоҷонов аз пой афтид. Насрулло Кабиров имсол ба ҳайси довар аз Тоҷикистон дар чанд бозиҳои сатҳи байналмилалӣ доварӣ кард, аз ҷумла дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё. Имсол Насрулло Кабиров дар бозиҳои минтақаи Шарқи Осиё довари асосӣ буд. На танҳо худи Насрулло Кабиров, боз чанд довари дигари мо, ки унвони довари ФИФАро доранд, дар чанд бозиҳои муҳим ҳам фаъолият карданд ва баҳои муносиб ҳам гирифтанд. Охирин бозӣ байналмилалӣ барои Насрулло Кабиров ин ҷоми Осиё байни бозингарони 23 сола буд, вақте Қатар бо Индонезия бозӣ кард. Бозӣ кушодашавӣ дар ҷоми Осиё буд ва онҷо дастаи Қатар дар ин бозӣ ғалаба кард. Бозии бисёр баҳснок ҳам буд, ки вокунишҳои зиёди тарафдорони дастаи Олимпии Индонезияро ба миён овард. Самуил Офори, Беганович, тӯб дар ҳаво аст, рақобат идома дорад. Аҳмадони Камолов дар муқобили ду футболбози дастаи Равшан ва Шодӣ Муродовро аз пой меафтонад. Аҳмадони Камолов Хуб, Аҳалдин Турдиев мураббии дастаи Равшан, нафаре ки пеш аз дастаи Равшан дар ҳайати дастаи Кӯктош фаъолият бурда буд ва бо ин даста натиҷаи хеле хуб ҳам ба даст овард. Аҳалдин Турдиев аз замоне ки ба ҳайси сармураббии дастаи Кӯктош шуд, даста аз зинаи охири ҷадвал ба зинаи дуюм баромад, баъдан мавсимро бо ишғоли зинаи чорум ҷамъбаст кард. Мураббии 47-солаи Тоҷикистон, дорандаи иҷозатномаи ай Конфедератсияи футболи Осиё. Идомаи ҳамлаи дастаи Равшан аз канори рост, вале тӯб аз майдон берун шудааст. Алдин Турдиев ҳамчунин ғайр аз Кӯктош дар клуби марказии варзиш Артиш ҳам ба ҳайси сармураббӣ фаъолият кардааст. Пеш аз он дар ҳайати дастаи ҷавонони Тоҷикистон, наврасони ҷавонони Тоҷикистон ҳам фаъолият карда буд. Эҳсони Панҷшанбе дар маркази майдон, Амирбек Ҷурабоев, Иван Новоселец, Эҳсони Панҷшанбе. 20 дақиқа сипарӣ мешавад аз шурӯи бозии дастаҳои Истиқлол ва Равшан. Ҳисоб кушода нашудааст. Блессинг Элеке дар ҳаво боз ҳам муваффақ мешавад ва Евгений Гриценко Тӯбро дошта мегирад ва хавфу хатарро бартараф мекунад дарвозабони дастаи Равшан. Соли дуюм аст, ки Критсенко, дарвозабони украинӣ, дар ҳайати дастаи Равшан бозӣ карда истодааст. Ғайр аз ӯ боз як футболбози украинии дигар ҳам ҳаст дар ҳайати ин даста, Юрий Батюшин, ки ҳоло дар маркази майдон дар ҳайати ин даста ҳунарнамоӣ карда истодааст. Дмитрий Павлишин, бозингари дигари дастаи Равшан, ҳимоятгари марказӣ, ки дар курсии тутӣ аст, футболбоз аз Украина мебошад. Ва хеле хатои дахал аз ҷониби бозингари дастаи Равшан Нозим Бобоҷонов ва ӯ Денис Бегановичро аз пой афтонидааст. Эътироз мекунад Нозим Бобоҷонов, вале Насрулло Кабиров ба ӯ корти зард нишон дод. Биёед, лаҳзаи такрорро мунтазир мешавем ва ин курсии эҳтиётии дастаи Истиқлол ва яку якбора ғайр аз бозингарони Истиқлол чеҳраи Одил Эргашев барои мо шумо нишон дода мешавад. Хуб, маълум мешавад аз ин ҳолат, ки Нозим Бобоҷонов ба пои ниммуҳофизатгари дастаи Истиқлол нарасидааст, ҳарчанд амалкардаш бисёр шояд нодуруст буд, аммо фикр мекунам, дар муқобили бозингари дастаи Истиқлол чандон шояд дағал бозӣ накардааст. Хуб, зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи футболбозони дастаи Истиқлол аз ҳамон мавқее, ки хато сурат гирифт. Вале инҷо агар пои футболбози дастаи Равшан ба Денис Беганович мерасид, ман фикр мекунам, ВАР ҳатман ба ин чиз дахолат мекард. Шояд ҳоло ҳам ин лаҳза дида баромада шуд, вале он ҳолати вайрон кардани қоидаи бозӣ набудааст. Хуб, зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи футболбозони дастаи Истиқлол. Биёед, мебинем. Партоб рост ба ҷаримагоҳи дастаи Равшан, тӯб берун карда мешавад аз ҷаримагоҳ ва Бахтиёр Зарифов метавонист тӯбро гирад, аммо натавонист ва аз пироҳани Эҳсони Панҷшанбе, ниммуҳофизатгари дастаи Истиқлол, дошт. Хуб, ҳоло баъзе бонуҳо, ки шояд онҳо аслан мухлисони футболи ман тоҷик нестанд, дар ин варзишгоҳ қарор доранд, шояд баъзе аз ҳамсарони бозингарони хориҷӣ ё дастаи Истиқлоли Равшан, ки имрӯз дар бозӣ ташриф оварданд ва ин бозиро аз наздик тамошо карда истоданд. Амадони Камолов, Беганович, Қурбонов, таркиборои бозингарони дастаи Истиқлол, Содиқ Қурбонов. Вале фишори бозингарони Равшан боис мешавад, ки боз ҳам тавассути дифоъгарон бозӣ кунанд. Партоби Амирбек Ҷӯрабоев хато. Идомаи ҳамлаи дастаи Равшанро мебинем. Пас рост ба ҷониби Бахтиёр Зарифов ирсол шуд, вале онҷо ду футболбози дастаи Истиқлол ӯро иҳота карда буд. Идомаи ҳамлаи дастаи Равшан аз канори рости майдон. Фурсат ҳаст ҳоло барои Муҳаммадҷон Раҳимов. Раҳимов ва фурсат, ӯ ҳам дар муқобили дарвозабони дастаи Истиқлол Рустам Ятимов ва Муҳаммадҷон Раҳимов ҳоло эътироз мекунад, ки инҷо зарбаи кунҷӣ аст. Ҳа, инҷо бозингари дастаи Истиқлол ишора мекунад, ки зарбаи кунҷӣ набудааст. Хуб, суръати баланди Муҳаммадҷон Раҳимов Иван Новоселецро бисёр хуб фиреб дод ва тӯб аз худи дифоъгари дастаи Истиқлол берун аз майдон шудааст. Аввалин зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозингарони дастаи Равшан дар дидори имрӯза. Хуб, биёед, мебинем, ки аввалин вазъияти стандартӣ бо чӣ анҷом меёбад. Партоби Муҳаммадҷон Раҳимов, ҳоло Рустам Ятимов ин вазъиятро бартараф мекунад ва Содиқ Қурбонов бошад, хавфу хатарро бартараф кард. Боз ҳам зарбаи кунҷӣ барои бозингарони дастаи Равшан идома мекунад. Андаки баҳс миёни дифоъгари дастаи Истиқлол ва ҳамчунин ҳамлагари Равшан ба миён меояд. Муҳаммадҷон Раҳимов аз паҳлӯи рости майдон бо пои чап тӯбро ба ҷаримагоҳ ирсол мекунад ва Блессинг Элеке ин ҳолатро бартараф кард. Боз ҳам Муҳаммадҷон Раҳимов, имконияти идома додани ҳамла ҳаст, аммо партобаш чандон ба мақсад мувофиқ нест. Ирсоли навбатӣ ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол, вале хеле ҳам баланд тӯб аз майдон берун мешавад. Ду лаҳзае буд, ки то як андоза барои Рустам Ятимов душвор ҳам буд. Ин лаҳзаи рақобати Муҳаммадҷон Раҳимов ва баъдан бо зарбаи кунҷӣ пайопай ду хатарро дар назди дарвозаи худ Рустам Ятимов эҳсос кард. Иван Новоселец. Ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол. Блессинг Элеке, пас ба Камолов, фурсат барои дастаи Истиқлол. Камолов, имконият, зарба ва гол. Ва ҳисоб дар дақиқаи 27-уми рақобат, бинандаои азиз, кушода мешавад ва Рустам Соиров тӯбро ба даруни дарвозаи дастаи Равшан равон мекунад. Баъд аз як таркибороӣ, баъд аз як ҳунарнамоии олӣ Амадони Камолов, ки бубинед чӣ гуна хеле хуб ӯ ду бозингари дастаи Равшанро гузашт ва шонси хуби кушодани ҳисоби бозиро барои ҳамдастаҳояш фароҳам овард. Рустам Соиров муаллифи гол мешавад. Ҳамон нафаре, ки дар Суперҷоми Тоҷикистон дар соли 2022 ба дарвозаи дастаи Хуҷанд ҳам гол зада буд. Ва он замон дар дақиқаи 84 ва голи ӯ ғалабаи дастаи Истиқлолро таъмин карда буд. Ва ҳоло бо гузашти 2 сол боз ҳам дар бозӣ барои ба даст овардани Суперҷоми Тоҷикистон Рустам Соиров муваффақ ба задани гол мешавад. Биё таваҷҷӯҳ мекунем, кори Блессинг Элеке ҳам дар ҳамин ҳамла хеле назаррас аст. Партоби хуби ӯ ба Камолов ва ду дифоъгари дастаи Равшан, ҳам Холмурод Назаров ва ҳам Бахтовари Хуршед натавонистанд садди роҳи Амадони Камолов шаванд. Дар ҷаримагоҳ Камолов бисёр олӣ бозӣ кард ва тӯбро рост ба назди Рустам Соиров равон кард. Зарбаи Соиров ҳам андаке баландтар буд, вале бо як расиш ба тири дарвоза вориди дарвозаи Евгений Гриценко шуд ва ҳисоб дар бозии имрӯза бозгардид. Хеле ҳамлаи хуб, таркиборои бисёр ҳам дар сатҳи баланд бо иштироки бозингарони Истиқлол сурат гирифт. 1-0. Ҳоло бозингарони Истиқлол пешсаф мешаванд. Ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Равшан, партоби Самуэл Лофори ба паҳлӯи чап. Шоди Муродов, вале ба тӯб хубтар расида натавонист. Ним муҳофизатгари канори чапи дастаи Равшан. Идомаи ҳамлаи дастаи Равшан. Фурсат ҳаст. Бозингари рақами 29 дастаи Равшан бисёр хуб бозӣ кард барои нигоҳ доштани тӯб. Ва биё таваҷҷӯҳ мекунем ба партобе, ки ҷониби Муҳаммадҷон Раҳимов ирсол шуд аз ҷониби ним муҳофизатгари дастаи Равшан Юрий Батюшин, вале тӯб аз майдон берун гардид. Блессинг Элеке аз пой афтид. Инҷо нофаҳмӣ миёни бозингарон сурат гирифта истодааст ва довар Насрулло Кабиров ҳоло Холмурод Назаровро ба назди худ мехонад. Футболбозе, ки чанде пештар бо корти зард ҷазо дода шуд. Биёд акнун мебинем, ки дар муқобили Блессинг Леке чӣ гуна амалкард нишон дод. Фикр мекунам, инҷо қарори баровардаи довар дуруст ҳам буд ба назари банда. Хуб, довар ҳоло бозиро боз медорад ва шояд як ҳолати баҳснок бошад, ки доварон дар назди ВАР ин лаҳзаро аз сари нав тафтиш карда мебаранд, вале Насрулло Кабиров иҷоза медиҳад барои идома додани бозӣ. Ҳоло боз ҳам идомаи ҳамлаи дастаи Равшан. Барои онҳо муҳим аст, ки зуд ҷавоб гӯянд ба голи задаи футболбозони дастаи Истиқлол. Беганович, Муродов, муваффақ намешавад Муродов ва тӯбро бозингарони Истиқлол аз майдон зада берун мекунанд. Бахтовари Хуршед, Бобоҷонов, Раҳматшо Раҳматзода, Хулмурод Назаров, партоби ноаниқ ҷониби Муҳаммадҷон Раҳимов, Батюшин, Евгений Гриценко, зарбаи сахт ва баландию боз ҳам ба суроғаи Муҳаммадҷон Раҳимов, аммо бозингарони Истиқлол тӯбро соҳиб мешаванд. Эҳсони Панҷшанбе, Содиқ Қурбонов, Амирбек Ҷурабоев, Офоре, вале Офоре ҳам тӯбро аз даст дод дар муқобили Элеке Блессинг. Алишер Ҷалилов, Камолов, паси ноаниқи Содиқ Қурбонов, Фазбек Ҳаитов, ҳоло Шоди Муродов аз паҳлӯи чапи майдон ва наметавонад нимуҳофизатгари канори дастаи Равшан ҳамлаи тимашро хубтар анҷом диҳад. Аз канори чап ҳамлаҳои дастаи Равшан хеле кам ҳастанд ва бо нокомӣ пушти сар шуда истоданд. Вале аз паҳлӯи рости майдон, ки он ҷо Муҳаммадҷон Раҳимов аст, андаке андаке ҳамлаҳо хубтар сурат гирифта истоданд. Муродов, Муҳаммадҷон Раҳимов ба хафо бармегардад. Муҳаммадҷон Раҳимов, идомаи ҳамлаи дастаи Равшан, Нозим Бобоҷонов, вале маҳз дар ин лаҳза Шоди Муродов ба паси анҷом додаи Нозим Бобоҷонов монеа пеш меорад. Хуб, фикр мекунам, Аҳлин Турдиев ҳоло маҳз нуқсони асосии дастаро дар нимаи аввал пай бурда истодааст, ки бояд чӣ гуна талош кунанд барои беҳтар кардани мавқеъҳои заифи дастаи Равшан дар нимаи аввали рақобат. Ҳоло ҳамин гуна мавқеъҳои заиф дар ҳайати дастаи Равшан дида мешавад, аммо дар Истиқлол ин гуна ҳолат нест. Бозингарон дар ҳар мавқеи худ хуб ҳунарнамоӣ карда истоданд. Ҳарчанд баъзе аз хатоҳои индивидуалӣ дида мешавад бо иштироки бозингарони ҳарду даста, бо иштироки бозингарони дастаи Истиқлол танҳо. Павлиш, Азизбек Ҳаитов, идомаи ҳамлаи дастаи Равшан аз канори чапи майдон ва паси дуру дароз, дуру дароз буд ҷониби Бахтиёр Зарифов. Ба ин хотир ин ҳамла бенатиҷа ба анҷом расид. Денис Беганович, Қурбонов, Иван Новоселец, паси хатои Содиқ Қурбонов. Чанд хатоҳо ҳам аз ҷониби Содиқ Қурбонов дар бозии имрӯза иттифоқ афтода истодааст. Ӯ дифоъгари марказӣ аст, бинандои азиз, ва шояд дар канори рост бозӣ кардан ин мавқеи ӯ нест ва бештар дар хати дифои марказ ҳунарнамоӣ карда буд. Идомаи ҳамлаи дастаи Равшан, ҳоло зарбаи Павлиш ҷониби дарвозаи Рустам Ятимов, аммо ин зарба Хато меравад. Мо Павлиш гуфтем, Батюшин будааст. Манзарат мепурсем, Юрий Батюшин, бозигари рақами 88 дастаи Равшан. Хуб, камтар аз 10 дақиқаи дигар то поёни нимаи аввали бозӣ боқӣ мондааст байни дастаҳои Истиқлол ва Равшан. Ҳоло идомаи ҳамлаи футболбозони Равшан. Нозим Бобоҷонов, зарбаи ӯ ва тӯб аз паҳлӯи дарвозаи Рустам Ятимов аз майдон берун мешавад. Аз масофаи дур Нозим Бобоҷонов тасмим гирифт, ки зарбаро иҷро кунад. Дар майдони Талко Арена бозӣ барои ба даст овардани Суперҷоми Тоҷикистон соли 2010 сурат гирифт. Истиқлол ғалаба кард. Баъдан бори дуюм соли 2016 онҷо ҳам дастаи Истиқлол дар муқобили Хуҷанд пирӯз шуд. Бори сеюм соли 2022 онҷо Истиқлол боз Хуҷандро мағлуб кард ва ин бори чаҳорум аст, ки сурат мегирад. Ҳоло мебинем, ки Истиқлол метавонад дар ин майдон боз муваффақ шавад ё на. Паси Азизбек Ҳаитов, вале хато. Дифоъгари дастаи Истиқлол бисёр хуб ин лаҳзаро бартараф кард. Ҳоло пас ба Блессинг Элеке, Амадони Камолов. Мавқеият ҳаст барои бозингарони дастаи Истиқлол, аммо Соиров, ки дар рақобат бо дифоъгари марказии дастаи Равшан қарор дошт, муваффақ нашуд. Хеле асабӣ аст Муҳаммадҷон Раҳимов. Азизбек Ҳаитов, сурати баландию ва эҳсони Панҷшанбе ин вазъиятро бартараф мекунад. Муродов, вале паси ӯ ҳам ба Бахтиёр Зарифов хато. Офорӣ дастаи Равшан имсол, тамошобини азиз, чанд бозӣ дар доираи Лигаи Олӣ баргузор кард. Бозии даври аввал, як зарба бисёр хавфнок ҷониби дарвозаи Евгений Гритсенко ва дарвозабони Равшан тавонист бо мушкили ин ҳолатро бартараф кунад ва аз голи дуюм дарвозаи дастаро эмин нигоҳ дорад. Бисёр зарбаи сахт иҷро карда шуда аз масофаи дур. Биёед мебинем паси Амадони Камолов ва зарба аз ҷониби капитани дастаи Истиқлол Алишер Ҷалилов, ки бо пои чап бисёр зарбаҳои сахт дорад, иҷро карда шуд. Ва ман соло капитани Истиқлол тӯбро аз кунҷи майдон ба бозӣ медарад. Партоби ӯ бисёр хавфнок ва тӯб аз болои дарвозаи Евгений Гритсенко аз майдон берун мешавад. Алишер Ҷалилов таҷрибаи гол заданро аз зарбаи кунҷӣ дорад. Вақте дар ҳайати дастаи Нефтехимик дар Лигаи якуми Русия бозӣ мекард, чунин як ҳолатро бо гол анҷом дода буд аз зарбаи кунҷӣ. Барои ҳамин зарбаҳои кунҷие, ки Алишер Ҷалилов иҷро мекунанд, бисёр хавфнок ҳастанд барои дилхоҳ дарвозабон. Хуб, Равшан гуфтем дар оғози мавсим дар муқобили Барқчӣ бозӣ карда, 2 имтиёз аз даст дода буд. Баъдан онҳо дар даври дуюм дар муқобили дастаи Панҷшер пирӯзӣ ба даст оварданд бо ҳисоби 2-0 ва муқобили клуби марказии варзиш Артиш дар даври сеюм боз ҳам 2 имтиёз аз даст доданд. Муқобили Исхата ҳам ҳамчунин. Яъне 3 бозие буд, ки дар мавсими имсола ҳарчанд Равшан ба шикаст мувоҷиҳ нашудааст, вале 2 имтиёзӣ аз даст дод. Яъне 6 холро аллакай дастаи Равшан дар мавсими имсола аз даст додааст. Амирбек Ҷурабоев, Иван Новоселец, Камолов, Курбонов. Идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол, партоби Амадони Камолов, вале Самуэл Офори ин ҳолатро бартараф мекунад ва имконият намедиҳад ба бозингарони тими Истиқлол. Қурбонов босам аут ба фоидаи футболбозони Истиқлол. Қурбонов пасю хеле хавфнок буд. Офори бисёр хуб ҳунарнамоӣ кард. Амирбек Ҷурабоев, Рустам Ятимов. Беганович, Ҷурабоев, Иван Новоселец. Партоби хеле ҳам баландию ба паҳлӯи чапи майдон. Идомаи ҳамлаи футболбозони дастаи Истиқлол. Рустам Соиров, гузариши бисёр хуби ӯ аз бозингарони дастаи Равшан, вале нафари дуюмро фиреб дода натавонист ва боз як вазъияти хавфнок дар назди дарвозаи Гритсенко. Тӯб аллакай аз майдон берун шудааст. Ишора мекунад довари канор. Бобоҷонов, Бахтиёр Зарифов ба тӯб расида наметавонад, вале футболбозони дастаи Равшан ҳамлаи худро анҷом медиҳанд. Нозим Бобоҷонов тӯбро аз ӯ гирифтан бозингарони дастаи Истиқлол. Блессинг Элеке, пас ба Камолов. Мадони ҳоло мубориза мебарад бо ду бозингари дастаи Равшан ва инҷо эътироз мекунад худи Нозим Бобоҷонов, ки ба бозингари дастаи Истиқлол нарасидааст. Инҷо баръакс зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи бозингарони дастаи Равшан будааст. Нозим Бобоҷонов гумон кард, ки зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи Истиқлол дода мешавад, аммо баръакс будааст. Вот только сейчас свисток. Фишори бозингарони дастаи Равшан. Блессинг Элеке, Батюшин, Нозим Бобоҷонов, Шоди Муродов. Паси бисёр хуб ба Нозим Бобоҷонов. Идомаи ҳамлаи дастаи Равшанро мебинем, вале мубориза мебаранд дифоъгарони дастаи Истиқлол ба Нозим Бобоҷонов. Метавонистанд шогирдони Аҳлиддин Турдиев як таркиборои хеле хубро анҷом диҳанд дар ҳамин лаҳза. Аут ба фоидаи дастаи Истиқлол. Хуб, то фарҷоми нимаи аввал як дақиқаи дигар боқӣ мондааст. Тамошобинони азиз, ҳисоби 1-0 ба фоидаи дастаи Истиқлол ҷараён дорад. Ҳоло ба Насрулло Кабиров чӣ ишора мешавад аз отоқи доварон? Шояд кадом лаҳзаеро онҳо баҳс мекунанд ва шояд ҳамон лаҳзае ки Азизбек Ҳаитов дар муқобили Беганович аз пой афтид, вале маълум мешавад ҳеҷ чиз нест. Юрий Батюшин, Муродов. Вале бештар футболбозони дастаи Равшан бо партобҳои ҳавоӣ ҳамлаҳои худро анҷом дода истодаанд. Ҳоло биё таваҷҷӯҳ мекунем ба як ҳамлаи дигари футболбозони дастаи Равшан, аммо бенатиҷа тӯбро аз даст медиҳанд, аммо фишор доранд. Идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол. Паси Эҳсони Панҷшанбе рост ба Самуэл Офори рафт. Хуб, 2 дақиқа илова мешавад ба нимаи аввали бозӣ байни дастаҳои Истиқлол ва Равшан. Ҳисоб 1-0. Офори. Вале туп дар ихтиёри бозингарони Истиқлол. Эҳсони Панҷшанбе, Камолов, Содиқ Қурбонов, Новоселец, Рустам Ятимов. Денис Беганович, Рустам Ятимов. Ва дақиқаи дуюми иловагӣ ҷараён дорад, тамошобинони азиз. Ва фикр мекунам шогирдони Никола Лазарович мехоҳанд, ки ҳамин дақиқаро ҳам ба фоидаи худ ҷамъбаст кунанд бо идора кардани туп. Табриз Исломов ва туп аз пои Муҳаммадҷон Раҳимов аз майдон берун шудааст. Беганович, як партоби диагонали ӯ, вале Гритсенко тӯбро дошта мегирад. Ва 2 дақиқа илова кардаи Насрулло Кабиров поён ёфт, тамошобинони азиз. Ва садои шуда, ки ӯ аз анҷоми нимаи аввали рақобат дарак медиҳад. Ҳисоб 1-0 ба фоидаи Истиқлол ҷамъбаст мешавад. Нимаи аввал албатта. Ва муаллифи гол ҳамлагари дастаи Истиқлол Рустам Соиров аст, ки ӯ бо паси хуби Амадони Камолов тӯбро ба даруни дарвоза равон кард. Ва бинандаи азиз, каме истироҳат мекунем ва баъд аз чанд лаҳза бармегардем ба нимаи дуввуми рақобат байни дастаҳои Истиқлол ва Равшан барои ба даст овардани супер ҷоми Тоҷикистон. Новая жевательная резинка 1xBet. Потому что из-за постоянных выигрышей вам придется чаще улыбаться. Ведь в букмекерской компании 1xBet сотни событий каждый день, гарантия выплаты и быстрый вывод средств. 1xBet. Ставки на спорт, большие выигрыши, быстро и надежно. аввали рақобат ва муаллифи ягона тӯб Рустам Соиров аст, тамошобинони азиз, ки бо паси Аҳмадони Камолов ӯ тӯбро ба даруни дарвоза равон кард. Хуб, ҳоло барои мо Искандар Ҷалилов нишон дода мешавад. Поинтар аз ӯ Муҳсин Муҳаммадиев қарор доранд. Искандар Ҷалилов собиқ бозингари дастаи Истиқлол, Муҳсин Муҳаммадиев собиқ ноиби президенти бошгоҳи футболи Истиқлол буд. Ва ногуфта намонад, бинандаи азиз, мехостам ҳайати дастаҳоро муаррифӣ кунам, аммо хуб, ба ҳар сурат муаррифӣ мекунем ҳайати дастаҳоро. Ва дар қисми дуюм ягон тағйирот нест, на дар ҳайати дастаи Истиқлол ва на дар ҳайати дастаи Равшан. Бинандаи азиз, бетаваҷҷӯҳ мекунем ҳоло ба сараввал ҳайати дастаи Равшан дар нимаи дуввуми рақобат. Дарвозабон Евгений Гриценко аст, ӯ капитани дастаи Равшан мебошад. Дар хати дифои марказ Холмурод Назаров ва ҳамчунин Самуэлов Фори. Ҳоло ба Эҳсони Панҷшанбе ҳам корти зард нишон дода мешавад барои аспои афтондани Азизбек Ҳаитов. Хуб, аз канори чапи хати дифоъ Бахтовари Хуршед ва аз канори рост бошад бозӣ мекунад Раҳматшо Раҳматзода. Дар маркази майдон Юрий Батюшин, Нозим Бобоҷонов, Шоди Муродов, Азизбек Ҳаитов, Муҳаммадҷон Раҳимов ва дар хати ҳамла Бахтиёр Зарифов. Ҳунарнамоӣ мекунанд Аҳлиддин Турдиев, сармураббии дастаи Равшан аст. Хуб, ҳайати дастаи Истиқлол Рустам Ятимов дарвозабон, ҳимоятгарони марказӣ Иван Новоселец ва Амирбек Ҷурабоев. Дар канори чап Табриз Исломов ва аз канори рости майдон бошад ҳунарнамоӣ мекунад Содиқ Қурбонов. Дар маркази майдон Денис Беганович, Алишер Ҷалилов капитани даста, Эҳсони Панҷшанбе, Аҳмадони Камолов ва дар хати ҳамла Блессинг Элеке ва инчунин Рустам Соиров. Никола Лазаревич, мураббии сербистонӣ, сармураббии дастаи Истиқлол мебошад. Ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Равшан, вале тӯб бо як расиш ба пои бозингари дастаи Истиқлол рост ба дасти Рустам Ятимов меравад ва ин ҳамлаи дастаи Равшан қатъ мешавад. Хуб, довари бозии имрӯза Насрулло Кабиров аст, рефери ФИФА аз шаҳри Норак, ки аллакай ба се футболбоз дар бозии имрӯза огоҳӣ нишон дод. Ҳоло Табриз Исломов андаке, фикр мекунам, осеб бардошт баъд аз як ҳамлае, ки футболбозони дастаи Равшан анҷом дод. Ва маълум мешавад, ки Табриз Исломов ҳамроҳ бо Содиқ Қурбонов мавқеъҳои худро иваз карданд. Қурбонов ҳоло ба канори чап гузаштааст ва Табриз Исломов ба канори рости майдон. Ва ҳамин тавр ҳоло аз дақиқаҳои аввали рақобат мавқеи ин ду футболбоз барои мо шумо нишон дода мешавад. Хуб, идомаи ҳамлаи дастаи Равшанро мебинем. Пас аз маркази майдон рост ҷониби Шоди Муродов, вале ин футболбозро Содиқ Қурбонов аз пой меафтонад ва акнун бозингарони дастаи Равшан боз ҳам ҳамлаи худро анҷом медиҳанд. Довар ишора мекунад, ки на танҳо бо садои шутаки довар бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. Юрий Батюшин, лаҳзаи аз пой афтондани Шоди Муродов барои мо шумо пешкаш мешавад. Хуб, шояд тӯб ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол равон мешавад. Ҳамин тавр ҳам шуд. Ҳоло партоб хеле баланд, хеле баланд аз ҷониби футболбози украинӣ Юрий Батюшин ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол равон шуд ва ба он Муҳаммадҷон Раҳимов расида натавонист. Амирбек Ҷурабоев, Қулмурод Назаров чандон паси дақиқ дода натавонист ба ниммуҳофизатгари даста ва футболбозони Истиқлол тӯбро мегиранд. Исломов, Исломов инҷо ба мавқеи асосии худ баргашт, ба канори чапи майдон. Ҳоло ба Шоди Муродов ҳам корти зард нишон дода мешавад барои аз пой афтондани футболбози дастаи Истиқлол. Табриз Исломов бо тӯб буд, вале ӯро Шоди Муродов аз пой афтонид. Дар ҳамин лаҳза довар суд ба ниммуҳофизатгари дастаи Равшан ҳоло баргаи зард медиҳад. Чаро ғавғои мухлисони дастаи Равшан хеле ва хеле зиёд аст дар ин майдон. Ҳар ҷое ки мухлисони дастаи Равшан бошанд, онҷо аз лиҳози албатта фазои варзишгоҳ, ҳоло бисёр як имконияти хуб, аз лиҳози фазои варзишгоҳ бозӣ бисёр ҳам хуб сурат мегирад. Зарбаи кунҷӣ аст ё на? Довар ишора мекунад, ки зарбаи кунҷӣ ба фоидаи футболбозони дастаи Истиқлол. Хуб, Эҳсони Панҷшанбе дар назди тӯб. Партобиро мебинем ба ҷаримагӯи дастаи Равшан. Ҳоло ба довар инҷо кӯмак расонида мешавад ва Насрулло Кабиров иҷоза медиҳад барои иҷро кардани зарбаи кунҷӣ. Партоби Эҳсони Панҷшанбе ва имконият барои дастаи Истиқлол. Евгений Гриценко инҷо ин вазъиятро бартараф мекунад, вале баъдан маълум мешавад, ки шояд ҳолати офсайд ба қайд гирифта шуд. Биёед таваҷҷӯҳ мекунем чӣ гуна довар шояд ишора мекунад, ки тӯб ба дасти бозингари дастаи Истиқлол бархӯрдааст. Никола Лазарович. Идомаи ҳамлаи дастаи Равшан. Тӯбро мегирад Денис Беганович. На, Амирбек Ҷурабоев будааст ва Азбек Ҳайтов дар муқобили Амирбек Ҷурабоев ҳоло хато содир мекунад. Насрулло Кабиров футболбози дастаи Равшанро мефаҳмонад, ки агар ин корашро такрор кунад, ҳатман ӯро ҳам ҷазо медиҳад. Рустам Ятимов. Амадони Камолов. Пас нагузашт аз футболбозони дастаи Равшан. Идомаи ҳамлаи дастаи Равшан. Бахтиёр Зарифов, фурсат барои ин ҳамлагар ва тӯб аз пои Амирбек Ҷурабоев аз майдон берун мешавад. Бахтиёр Зарифов бисёр хуб ҳунарнамоӣ кард ҳоло аз рӯи суръат дар муқобили дифоъгари дастаи Истиқлол ва метавонист муваффақ шавад. Бахтиёр Зарифов, бинандаои азиз, дастпарвари футболи ноҳияи Масчоҳ аст, ки дар лигаи дуюм дар ҳайати дастаҳои Масчоҳ, Суғдиён аз шаҳри Бӯстон ва ҳамчунин Равшани Зафаробод. Албатта дар лигаи олӣ вақте Равшани Зафаробод бозӣ мекард, ӯ ҳунарнамоӣ кард ва инак баъд аз як соли ҳунарнамоӣ дар ҳайати дастаи Исхата боз ба тими дигар гузашт, Равшан аз шаҳри Кӯлоб. Хуб, биё таваҷҷӯҳ мекунем ба зарбаи кунҷӣ бо иштироки футболбозони дастаи Равшан. Партоби анҷом мешавад, зарба бо сар иҷро шуд ва инҷо Муҳаммадҷон Раҳимов эътироз мекунад ба довар, ки тӯб ба дасти футболбози дастаи Истиқлол расидааст. Аммо ҳоло фикр мекунам ин лаҳза ҳатман бозбинӣ мешавад. Биёед сараввал таваҷҷӯҳ мекунем. Зарбаи хуби Муҳаммадҷон Раҳимов. Ростӣ чунин лаҳзаро ҳоло дар ин ҳолат дидан ғайриимкон аст. Тӯбро Эҳсони Панҷшанбе аз майдон зада берун мекунад. Хуб, он қадар эҳсосоти хеле баланд дошт Муҳаммадҷон Раҳимов. Агар ҳамон лаҳза боз такроран нишон дода мешуд, бисёр хуб буд аз ҷониби коргардон. Ва ҳоло ба довар Насрулло Кабиров фикр мекунам ишора мекунанд. Биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. Партоби Нозим Бобоҷонов бисёр олӣ. Ба дасти кӣ расид? Аз ин зовия дидану хулоса баровардан хеле ва хеле мушкил. Ба ҳар сурат Насрулло Кабиров ба ин чиз ҳатман боз меистад ва ин лаҳзаро мебинад. Хуб, бори дигар мебинем ҳаракати Муҳаммадҷон Раҳимов. Шояд ӯ дар назар дошт, ки тӯп ба дасти Новоселец ё Беганович расид, вале аз ин лаҳзаҳои такрор дидан хеле ва хеле душвор аст. Хуб, ба ҳар сурат боз меистад Насрулло Кабиров. Ба ӯ кӯмак мекунанд аз утоқи доварон, ки онҷо гуфтем рефери ФИФА Гулмуроди Саъдулло нишастааст ва ҳамчунин ёрдамчиу Хуршед Дадабоев. Хуб, ҳама чиз аз рӯи қоида будааст ва бозӣ идома мекунад, бинандаои азиз. Ҳисоб 1-0 ҳамоно ба фоидаи дастаи Истиқлол ҷараён дорад. Беганович ҳоло барои бартараф кардани ҳамлаи ҳариф хеле хуб ҳунарнамоӣ кард. Юрий Батюшин. Денис Беганович бозингар аз Босния аст. Ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол. Блессинг Элеке партоби ӯ ва Гритсенко бо як ҳаракат ин ҳолатро бартараф кард. Хеле ҳолати душвор буд барои капитани дастаи Равшан. Беганович гуфтем бозигаре аст, ки аз кишвари Босния аст ва дар якчанд дастаҳои кишвари худ бозӣ кардааст, аз ҷумла охирин дастае, ки ӯ ҳунарнамоӣ карда буд, Железничари кишвари Босния аст ва аз он ҷо ба ҳайати дастаи Истиқлол омад. Таҷрибаи бозиро дар чемпионати Чехия ҳам дорад, вақте дар ҳайати дастаи Зножмо ҳунарнамоӣ кардааст. Хуб, Холмурод Назаров, ҳимоятгари марказии дастаи Равшан, андаке ҷароҳат бардоштааст, ба кӯмаки табибон ниёз дорад. Ва шояд дар ҳамин ҳолат андаке ҷароҳат бардошт аз зонаи худ футболбози дастаи Равшан. Тантанаи мухлисони дастаи Равшан идома дорад ва танҳо як гол намерасад барои болидарӯҳии онҳо дар бозӣ барои ба даст овардани суперҷоми Тоҷикистон. Гриценко. Партоби дарвозабони дастаи Равшан ҳам ба суроғаи ноаниқ тӯб аз майдон берун мешавад. Беганович. Идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол аз паҳлӯи чапи майдон. Эҳсони Панҷшанбе, Рустам Соиров, вале Соиров муваффақ нашуд, ба ӯ иҷоза надоданд. Азизбек Ҳаитов, паси ӯ ба Бахтиёр Зарифов, вале боз ҳам Амирбек Ҷурабоев монеа пеш меоварад ба ҳамлаи дастаи Равшан. Юрий Батюшин. Раҳматшо Раҳматзода. Нофаҳмии лафзӣ миёни Эҳсони Панҷшанбе ва Раҳматшо Раҳматзода ба миён меояд. Хуб, бинандаи азиз, дар бозии имрӯза ҳоло нурафканҳои замонавӣ, ки дар варзишгоҳи Талко Арена насб шуданд, истифода мешавад. Ин бори аввал аст, бинандаи азиз, умуман дар таърихи ҳамин варзишгоҳ ва ҳамчунин дастаи Регар-ТадАЗ. Воқеан ҳам бояд аҳсан гуфт ба роҳбарияти дастаи Регар-ТадАЗ Талко, ки барои дар сатҳи баланд омода кардани майдони Талко Арена заҳматҳои хеле ҳам зиёд кашиданд. Воқеан ҳам ин намунаи ибрат аст барои дигар дастаҳо, дигар роҳбарони ноҳияҳо, ки то ҳол майдони онҳо ба мавсими имсола пурра омода нест ва аз ҳамон супоришҳое, ки раиси Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳбарони дастаҳо дода буданд, то ҳол қисми зиёди онҳо ин супоришро иҷро накарданд. Бисёр ҷои мутаассифам аст, вале Регар-ТадАЗ воқеан ҳам аҳсан бояд гуфт, ки маҳз ба бозӣ дар суперҷоми кишвар як зарбаи бисёр ҳам сахт ҷониби дарвозаи Рустам Ятимов. Бубинед, ки чӣ гуна дарвозабони Истиқлол ин вазъиятро бартараф кард бо як севи олияш. Беҳтарин фурсат барои дастаи Равшан дар дақиқаи 62-юми рақобат. Хеле олӣ буд ин ҳамла аз ҷониби футболбозони дастаи Равшан ва агар ҳаракати хуби ё саривақтии Рустам Ятимов намешуд, ҳисоб баробар мегардид. Азизбек Ҳаитов чунин як амалкардеро барои дастаи Равшан оғоз кард, вале дар ин лаҳза коргардон пурра нишон дода натавонист ин фурсатро барои мо ва шумо. Ва акнун аксулҳамлаи дастаи Истиқлолро мебинем. Ҳоло бо тӯб Амадони Камолов метавонад пас бидиҳад ба Эҳсони Панҷшанбе ва инҷо пас ҳам ҷониби Эҳсон равон мешавад, аммо Эҳсон муваффақ шуда натавонист барои задани зарба ҷониби дарвозаи Евгений Гритсенко. Хуб, беҳтарин имконият барои Истиқлол ҳам буд. Дар аксулҳамла онҳо метавонистанд тӯби дуюмро ба дарвозаи дастаи Равшан зананд, аммо муваффақ нашуданд. Бори дигар ба аксулҳамлаи дастаи Истиқлол мутаваҷҷӯҳ мешавем. Пас ба Эҳсон буд. Эҳсон тӯбро гузаронид аз дарвозабон ва фикр мекунам, шояд дарвозабон нарасидааст ба ӯ. Ва ин андаке як фурсатеро барои дастаи Истиқлол аз даст дод муҳофизатгари ин даста. Бисёр имконияти хуб буд. Хуб, болотар дар мавриди нурафканҳои замонавии варзишгоҳи Талко Арена гуфтем, бинандаи азиз, мехоҳем як чизи дигарро илова кунем вобаста ба ин чиз, ки мутаассифона баъзе аз варзишгоҳҳои кишвар, аз ҷумла варзишгоҳи 20-солагии Истиқлоли Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд, варзишгоҳи марказии шаҳри Истаравшан, ҳамчунин майдони дастаи Исхата, ки варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд ҳаст, майдони дастаи Ҳосилот ноҳияи Фархор, майдони дастаи Панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, майдони Нефтяники ноҳияи Рӯдакӣ, ки майдони хонагии дастаи Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ аст, ба мавсим омода нестанд, ба мавсими имсол. Бисёр ҷои мутаассиф ҳам ҳаст, вале майдони Талко Арена, ки дер ҳам шуда бошад, бисёр хуб дар сатҳи баланд, умуман утоқҳои ё худ рахтканҳои замонавӣ дар варзишгоҳ, тамоми утоқҳои корӣ дар майдони Талко Арена, инак нурафканҳои замонавӣ, ки ҳоло дар нимаи дуввум аллакай истифода шуда истодааст. Воқеан ҳам аҳсан бояд гуфт. Идомаи ҳамлаи дастаи Равшан, вале бозигарони Истиқлол мубориза мебаранд. Табриз Исломов ва тӯбро аз майдон зада берун мекунад ҳимоятгари дастаи Истиқлол. Хуб, андаке фишори бозигарони дастаи Равшан зиёдтар шуда истодааст ҷониби дарвозаи дастаи Истиқлол. Ҳоло Раҳматшо Раҳматзода тӯбро аз аут ба бозӣ медарорад ва мебинем, ки ба ӯ кӣ кӯмак мекунад. Нозим Бобоҷонов буд. Ва аввалин таъхирро дар ҳайати дастаи Равшан анҷом мешавад. Муҳаммадҷон Насков омодагӣ мегирад барои ба майдон ворид шудан. Бозингари рақами 23 ва мебинем, киро иваз мекунад. Сараввал Аҳтам Назаров ҳоло ба майдон меояд ба ҷои Содиқ Қурбонов, ки дар хати дифоъ ҳунарнамоӣ мекард, бозингари рақами 5 дастаи Истиқлол, ва ҷои ӯро Аҳтам Назаров мегирад, капитани дастаи якачини Тоҷикистон ва ҳимоятгари тими Истиқлол. Хуб, Аҳтам Назаров ҳам аслан дар канори чап бозӣ мекунад. Ҳоло шояд дар ҳамин мавқеи худ ҳунарнамоӣ мекунад. Бозӣ бо таҷрибаи дастаи Истиқлол ва ин аввалин тағйирот аст дар бозии имрӯза, тамошобинони азиз. Иван Новоселец, Офори, Холмурод Назаров. Партоби ба Азизбек Ҳаитов, вале Ҳаитов тӯбро ба ихтиёри дастаи Истиқлол гузошт. Идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол. Камолов, Амадони Камолов, Алишер Ҷалилов. Хуб, таъхирот дар ҳайати дастаи Равшан ҳоло анҷом намешавад. Хуб, Табриз Исломов ба канори рости майдон гузаштааст ба ҷои Содиқ Қурбонов. Ҳамлаи дастаи Равшан идома мекунад. Нозим Бобоҷонов тӯб аз майдон берун нашуд. Аҳтам, бахшуш, инҷо Эҳсони Панҷшанбе буд. Ҳоло партоби диагоналӣ ба канори рости майдон, ба он ҷое ки Амадони Камолов буд, вале тӯб аз майдон берун мешавад. Хуб, акнун бозингар дар ҳайати дастаи Равшан иваз карда мешавад. Хуб, Муҳаммадҷон Насков ба майдон омад таҳти рақами 23 ва ӯ Бахтовари Хуршедро иваз кард. Шоди Муродовро. Инҷо Шоди Муродов дар экранҳои мо шумо, аслан фикр мекунам, ки иштибоҳ дар баровардани номҳо сурат гирифт. Ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол, Блессинг ва гол. Ҳисоб 2-0, бинандаи азиз, дақиқаи 69-уми рақобат. Элека Блессинг, бозингари рақами 9 дастаи Истиқлол, тӯби дуюмро ба даруни дарвозаи дастаи Равшан мезанад ва ҳисобро 2-0 менамояд. Воқеан ҳам зарбаҳои бисёр сахт дорад ҳамлагари дастаи Истиқлол. Ҳар бозӣ ӯ кӯшиш карда истодааст, ки дар мавсими имсола ба дастаи Истиқлол кӯмак кунад. Ҳоло дар дақиқаи 69-ум ӯ тӯби дуюми дастаи Истиқлолро ба дарвозаи дастаи Равшан равон мекунад. Хуб, инҷо акнун шурӯъ ғавғои мухлисони дастаи Истиқлол хеле ва хеле зиёд мешавад. Бибинед, паси Алишер Ҷалилов бисёр олӣ буд, бисёр паси хуб ба Блессинг Элеке анҷом дода шуд ва бо қабул кардани тӯб ӯ онро ба даруни дарвозаи Евгений Гриценко равон кард ва ҳисобро 2-0 намуд. Паси капитани дастаи Истиқлол бисёр олӣ буд. Воқеан ҳам дар ин лаҳза ҳамин гуна пасро Алишер Ҷалилов дар бозии муқобили Ҳосилот ба Амадони Камолов ирсол карда буд, ки бо гол анҷом ёфт. Идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол. Эҳсони Панҷшанбе аз канори чап. Хуб, инҷо боз Мусо Нурназаров ҳам ба майдон омадааст ва ӯ Шоди Муродовро иваз кардааст. Бале, инҷо воқеан ҳам Насков ба ҷои Бахтовари Хуршед ва Нурназаров ба ҷои Шоди Муродов ба майдон баромадааст. Амирбек Ҷӯрабоев, Алишер Ҷалилов, пас ба Камолов буд, вале тӯб аз майдон берун шуд. Хуб, ҳоло Блессинг Элеки андаке осеб гирифтааст. Ҳоло андаке хомӯш меистанд мухлисони дастаи Равшан. Фикр мекунам, баъд аз он ки тӯби дуюм ҳам ба дарвозаи дастаи Равшан ворид гардид, рӯҳияи мухлисони дастаи Равшан тағйир ёфт ва мухлисони дастаи Истиқлол фаъол мешаванд. Ва ин кӯдакони дӯстрояк ҳам ҳоло фикр мекунам бо волидайни худ имрӯз ба тамошои бозии суперҷоми кишвар бо иштироки дастаҳои Истиқлол ва Равшан омаданд. Ва Алексей Ларин фикр мекунам имрӯз бо хонуми худ дар ин варзишгоҳ қарор дорад. Ларине ки бинобар сабаби ҷароҳаташ ҳоло ба Истиқлол кӯмак карда наметавонад. Ман як замони хотиратон буд, агар хато накунам, соли 2021 ки дастаи Истиқлол чӣ гуна дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи қаҳрамонҳо маҳз бо ҳунарнамоии волоӣ Мишенка ва Ларин дар Лигаи қаҳрамонҳо ҳангома нишон дод ва бо ишғоли зинаи аввал дар соли аввалини ҳунарнамоии худ ба даври дигар гузашт. Хуб, боз чеҳраҳои дигар: роҳбари бошгоҳи футболи Равшан Ғайратали Мираҳмадов, директори бошгоҳи футболи Равшан ва ҳамчунин Суроб Ҳамидов, собиқ футболбози тими миллӣ кишварамон дар ин бозӣ қарор доранд. Юрий Батюшин, идомаи ҳамлаи дастаи Равшан. Бетаваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамлаи футболбозони дастаи Равшан, вале пас бенатиҷа буд. Акнун Бахтиёр Зарипов тӯбро ба ихтиёри дастаи Равшан баргардонид. Муҳаммадҷон Насков, ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ, зарба бо сар ва Рустам Ятимов зарбаи Нозим Бобоҷоновро бармегардонад. Бисёр зарбаи хуб бо сар бо иштироки Нозим Бобоҷонов ҷониби дарвозаи дастаи Истиқлол равон шуд, вале Рустам Ятимов дар ин лаҳза хеле олӣ ҳунарнамоӣ кард. Мусо Нурназаров, футболбози туркманистонии дастаи Равшан, собиқ бозингари дастаи Марви Туркманистон аст. Бубинед, ҳоло ба зарбае ки Нозим Бобоҷонов иҷро кард ҷониби дарвоза ва ин метавонист бо гол анҷом ёбад, аммо севи олӣ Рустам Ятимов ин вазъиятро бартараф кард. Хуб, инҷо ба ҷои Бахтиёр Зарипов ба майдон Хуршед Абдуллоев ворид мешавад таҳти рақами 77. Зарбаи ҷаримавӣ футболбозони дастаи Равшан, партоби хеле баланд, имконияти зарбазанӣ ҳаст. Ҳоло Ятимов ин вазъиятро бартараф кард. Фурсат барои дастаи Равшан ва касе нест ки ба тӯб расад ва ин паси бисёр хубро бо зарба анҷом диҳад. Беҳтарин шонс буд. Азизбек Ҳаитов барои дастаи Равшан фароҳам овард, вале аммо касе ба тӯб расида натавонист. Бетаваҷҷӯҳ мекунем, сараввал Рустам Ятимов бисёр олӣ бозӣ кард, офори тӯбро ба ихтиёри Азизбек Ҳаитов гузошт ва як паси ӯ Метавонист имконияти хуб барои дастаи Равшан ба миён орад. Фикр мекунам, ҳоло дар ҳайати дастаи Истиқлол таъхироти навбатӣ анҷом мешавад. Шервонӣ Мамадшоев омодагӣ дида истодааст барои ба майдон баромадан. Хуб, киро иваз мекунад? Шервонӣ Мамадшоев бозингари канорӣ аст ва дар хати ҳамла ҳам таҷрибаи бозиро дорад. Агар вобаста ба мавқеъ ҳоло ҳисоб кунем, метавонад Амадони Камоловро иваз кунад, метавонад Рустам Соировро иваз кунад ё Блессингро иваз кунад. Ба ҳар сурат вариантҳо хеле зиёд ҳастанд. Идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол. Соиров гузариши аз бозингарони дастаи Равшан, фурсат барои дастаи Истиқлол, аммо пас ба пои бозингари дастаи Равшан рафт. Эҳсони Панҷшанбе, Аҳтам Назаров, Табрез Исломов, Беганович, Эҳсони Панҷшанбе, Аҳтам Назаров, боз ҳам Эҳсон, фурсат барои дастаи Истиқлол, Блессинг Элеке, Амадони Камолов наздик мешавад ба ҷаримагӯи дастаи Равшан. Блессинг, Назаров ва тӯбро мегиранд футболбозони дастаи Равшан. Батюшин, Азизбек Ҳаитов дар юртаи ду нафар. Аҳтам Назаров муваффақ мешавад, вале баъдан тӯб бо як расиш ба Мусо Нурназаров аз майдон берун мегардад. Хуб, Никола Лазарович ишора мекунад, ки ба канори рост гузарад Шервонӣ, аз ҳамон мавқеъ бозӣ кунад. Инҷо Манучер Ҷалилов ҳам омодагӣ мегирад ва мебинем ин бозигарон киҳоро иваз мекунанд. Дақиқаи 78-уми бозӣ. Хуб, Блессинг Элеке иваз мешавад. Ба ҷои ӯ Манучер Ҷалилов ба майдон меояд ва ба ҷои Рустам Соиров Шервонӣ Маҳбатшоев вориди майдон мешавад. Ин ҳам голи задаи Рустам Соиров, ки дар қисми аввал иттифоқ афтода буд. Ҳамчунин ба ҷои бозигари рақами 77 Рустам Соиров, бозигари рақами 11 Шервонӣ. Инҷо хатои дифоъгари дастаи Равшан ва акнун бозингарони Истиқлол метавонанд як ҳамлаи дигар анҷом диҳанд. Камолов, Манучер Ҷалилов, вале ба тӯб Камолов дубора расида натавонист. Носим Бобоҷонов аз ҷониби Хуршед Абдуллоев, аммо бенатиҷаам. Насков аз пой меафтад ва довар ишора мекунад, ки хато дар муқобили ҳимоятгари дастаи Равшан сурат гирифтааст. 2-0 аст ҳисоб, бинандаи азиз. Дақиқаи 79-уми бозӣ Истиқлол пешсаф аст дар муқобили дастаи Равшан. Ин бозии аввали дастаҳои Истиқлолу Равшан дар мавсими имсол аст. Боз ду бозии дигар дар доираи чемпионати Тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст. Дастаҳо ҳамчунин дар ҷоми кишвар ҳам бозӣ мекунанд ва шояд бо ҳамдигар рӯбарӯ шаванд. Ино танҳо қуръапартоӣ нишон медиҳад. Беганович, Амирбек Ҷурабоев, идомаи ҳамлаи дастаи Равшан. Пас ба Мусо Нурназаров буд, вале паси ноаниқ, ки Аҳлиддин Турдиев ҳам ба ғазаб меояд аз ин чиз ва ишора мекунад, ки вариантҳои дигар ҳам буданд барои идома додани ҳамлаи дастаи Равшан. Хуб, 10 дақиқаи дигар боқӣ монд то фарҷоми ин бозӣ, тамошобинони азиз. Батюшин ва боз ҳаминҷо як амалкарди хеле дағал аз ҷониби ҳимоятгари дастаи Истиқлол Аҳтам Назаров. Довар Аҳтам Назаровро бо корти зард ҷазо медиҳад ва зарбаи ҷаримавӣ барои дастаи Равшан. Биёед мебинем ҳолате ки Аҳтам Назаров анҷом дод ва довар ба фоидаи дастаи Равшан зарбаи ҷаримавӣ гузошт. Хуб, боз ҳам як вазъияти стандартии дигар ба фоидаи футболбозони дастаи Равшан. Юрий Батюшин дар назди тӯб аст. Партоби хуби ӯ, вале бозингарони Истиқлол ин вазъиятро бартараф мекунанд. Идомаи ҳамлаи дастаи Равшан. Раҳматшо Раҳматзода, зарбаи хеле ҳам сахт аз масофаи дур, вале тӯб аз паҳлӯи дарвоза берун мешавад. Дастаи Равшан аслан дар бозӣ барои ба даст овардани суперҷоми Тоҷикистон ду дафъа мағлуб шуда буд. Ин соли 2014 дар муқобили Истиқлол бо ҳисоби 5-0 Равшан мағлуб гардид ва соли 2021 он ҳам дар муқобили Истиқлол бо ҳисоби 2-0 дар варзишгоҳи марказии Ҳисор дастаи Равшан шикаст хӯрд. Онҷо ду голи дастаи Истиқлолро Ҳусейн Доған ва ҳамчунин Манучер Ҷалилов ба ҳадаф расонида буд. Ва аксари бозингароне ки ҳоло дар ратаи Истиқлол ҳастанд дар ҳамон бозӣ иштирок доштанд. Худи дарвозабон Рустам Ятимов, Аҳтам Назаров, хуб Алишер Ҷалилов. Ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Равшан мо мебинем. Фурсат барои Мусо Нурназаров ва гол. Ҳисоб 2-1 дар дақиқаи 83-юми бозӣ. Бинандаои азиз, ва ду голи футболбозони дастаи Истиқлол. Ҳоло бозингари туркман, футболбози ниммуҳофизаи дастаи Равшан Мусо Нурназаров ҷавоб мегӯяд ва ҳисобро 2-1 мекунад. Шурӯъ ғавғои мухлисони дастаи Равшан ҳадду канор надорад. Ҳассосият дар бозии имрӯза нигоҳ дошта шуд. Биё таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи дастаи Равшан ки чӣ гуна олӣ буд. Партоб аз паҳлӯи майдон иҷро гардид, ҳолати офсайд нест. Мусо Нурназаров тӯбро ба даруни дарвозаи Рустам Ятимов равон кард ва ҳисобро 2-1. Бубинед пас чӣ гуна олӣ будааст. Аз ҷониби Муҳаммадҷон Раҳимов ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол равон карда шуд. Воқеан ҳам олӣ бо паҳлӯи пой, ки аслан ин кор хоси Лука Модрич аст. Вале Муҳаммадҷон Раҳимов хеле ҳам хуб ин лаҳзаро анҷом дод ва муваффақ шуд. Хуб, ҳоло аз утоқи доварон ба довар ишора мешавад Насрулло Кабиров, ки чӣ ҳолат буд, чӣ иттифоқе афтод. Кадом ҳолат мавриди баҳси ё худ тафтиш ё ҳолати санҷиши доварон қарор мегирад, маълум нест. Шояд ҳолати дар офсайд будан ё набудан. Гол аст. Довар ишора мекунад, гол аст. Ҳама чиз аз рӯи қоида будааст. Гол ҳисоб карда мешавад. 2-1 дақиқаи 85-уми рақобат. Хуб, дар райти дастаи Равшан бозингар иваз мешавад. Ба ҷои Юрий Батюшин ба майдон ҳамлагар Азизбек Султонов ворид мегардад. Акнун дастаи Равшан бо ду ҳамлагар бозиро идома медиҳад дар дақиқаи боқӣ монда. Имконияти ба бозӣ баргаштан вуҷуд дорад, агар дақиқаи боқимондаро футболбозони дастаи Равшан хубтар истифода барад. Пас ба Эҳсони Панҷшанбе, идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол. Партоби Эҳсони Панҷшанбе ҷониби дарвоза, вале хато буд. Тӯб аз болои дарвозаи Евгений Гриценко аз майдон берун мешавад. Як як бора капитани дастаи Равшан тӯбро ба бозӣ медарорад ва хато сурат. Боз ҳам корти зард ба Азизбек Султонов ин дафъа нишон дода мешавад. Иван Новоселец андаке осеб бардоштааст. Хоб, биёед мебинем. Инҷо барқастона Султонов бозингари дастаи Истиқлолро аз поя афтонидааст. Ҳоло довар бо ҳимоятгари дастаи Истиқлол даъво мекунад. Камолов. Ҳоло дар муқобили Амадони Камолов хато сурат мегирад аз ҷониби Азизбек Султонов. Вале инҷо хато сурат гирифт. Мухлисони дастаи Равшан ҳоло шурӯъ ҳавои баланд мекунанд дар варзишгоҳи Талко Арена ва дастаи худро дастгирӣ менамоянд. Дақиқаи охири рақобат аст. Дастгирии мухлисон фикр мекунам барои дастаи Равшан бисёр муҳим ҳам аст. Мин ҷумла дастгирии ҳаводорони дастаи Истиқлол ҳам. Хуб, инҷо ба ҷои Амадони Камолов Славко Лукич ба майдон омадааст. Амадони Камоловро сармураббии дастаи Истиқлол иваз кард. Славко Лукич ин дифогар аст. Ҳоло зарбаи Алишер Ҷалилов ва Гриценко ин вазъиятро бартараф мекунад. Бисёр зарбаи хуб, аммо рост ҷониби дарвозабон буд. Лукич хати ҳимояро пурқувват мекунад Никола Лазарович. Боз ҳам бубинед ҳамон нурафканҳои замонавие ки дар варзишгоҳи Талко Арена насб шуд барои мо шумо нишон дода мешаванд. Акнун бозиҳои хонагӣ дастаи Регар-ТадАЗ дар шомгоҳӣ баргузор мешавад. Бинандаҳои азиз, аз ин ба баъд ва маҳз бозии ояндаи Регар-ТадАЗ ки маҳз бо Истиқлол аст дар ҳамин майдон фикр мекунам баргузор хоҳад шуд. Дар ҳамин вақту соат бисёр мувофиқ ҳам ҳаст. Регар-ТадАЗ ҳам бидуни бохт бозиҳои худро анҷом дода истодааст. Идомаи ҳамлаи футболбозони дастаи Истиқлол паси Алишер Ҷалилов хатом, вале бо тӯб боз ҳам бозингарони Истиқлол. Чоҳтам Назаров муваффақ намешавад. Аут ба нафъи дастаи Равшан будааст. Ва инҷо аз ҷониби Бегранович қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад муқобили Нозим Бобоҷонов ва корти зард ба муҳофизатгари дастаи Истиқлол. Хуб, чанд дақиқа илова шуд? Ҳоло биёед мебинем. Ва бисёр дағал бозӣ кардааст Денис Беганович. 8 дақиқа илова карда шуд. Тамошобинони азиз, ба бозии дастаҳои Истиқлол ва Равшан. Таваҷҷӯҳ мекунем ба зарбаи ҷаримавӣ бо иштироки бозигарони дастаи Равшан. Беҳтарин фурсат. Аллакай аз 8 дақиқа илова шуда 1 дақиқааш сипарӣ гардид. Нозим Бобоҷонов тӯбро аз ин мавқеи майдон ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол равон мекунад. Ҳоло мебинем ба партоби анҷом додаи Нозим Бобоҷонов. Ирсоли тӯб хеле ҳам баланд. Аввалин шуда ба тӯб бозигари дастаи Равшан расид. Хулмурод Назаров, Муҳаммадҷон Насков. Вале баъдан зарбаи ӯ хато рафт. Ба ҳар сурат 6-7 дақиқаи хеле ҳам душвор барои ҳар дуи даста дар пеш аст, алалхусус барои дастаи Истиқлол, ки онҳо бештар мехоҳанд, ки ҳисоби 2-1-ро нигоҳ доранд дар бозии имрӯза. Насков, Гриценко. Ахтам Назаров ва тӯб аз майдон берун шудааст. Ишора мекунад довар, аут ба нафи дастаи Равшан, партоби Насков. Имконияти идома додани ҳамла барои бозигарони дастаи Равшан вуҷуд дорад. Нозим Бобоҷонов, Муҳаммадҷон Насков ва боз ҳам аут. Зуд тӯб ба бозӣ дароварда шуд. Султонов, Мусо Нурназаров ва зарбаи кунҷӣ аут аст. Муҳаммадҷон Насков тӯбро аз аут ба бозӣ медарад ба фоидаи дастаи Равшан. Партоб рост ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол равон шуд. Имконият барои бозигарони дастаи Равшан. Зиёда аз 4 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то поёни ин бозӣ. Офори, Беганович, Лукич, Мабачоев. Бозигарони Равшан тӯбро боз ҳам ба ихтиёри худ мегузоранд. Евгений Гриценко. Ирсоли хеле ҳам баланд, боз ҳам Лукич бартараф мекунад ин вазъиятро. Фикр мекунам маҳз барои ҳамин корҳо ӯ ба майдон бароварда шуд. Ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлолро мебинем. Паси бисёр хуби Эҳсони Панҷшанбе ба Шервонӣ Мабачоев. Шервонӣ, имконияти идома додани ҳамла ҳаст. Ҳамлаи ҷавобии дастаи Равшан ва инҷо нофаҳмӣ миёни бозигари дастаи Истиқлол ва футболбози дастаи Равшан сурат мегирад. Муҳаммадҷон Раҳимов ва Табриз Исломов. Ҳоло Насло Кабиров ба кӣ корти зард нишон медиҳад? Ба бозигари дастаи Истиқлол. Табриз Исломов. Идомаи ҳамлаи дастаи Равшан. Мусо Нурназаров. Муҳаммадҷон Насков. Имконияти идома додани ҳамла барои дастаи Равшан вуҷуд дорад. Эҳсони Панҷшанбе тӯбро гирифт. Насков. Тӯб дар ихтиёри бозингарони дастаи Равшан. Фурсат ҳаст, аммо хато мекунад Нозим Бобоҷонов. 2 дақиқаи дигар боқӣ мондааст, тамошобинони азиз, то фарҷоми ин рақобат. Азизбек Ҳаитов, Холмурод Назаров. Тӯби хеле баландию Табриз Исломов ин вазъиятро бартараф мекунад. Имконияти идома додани ҳамла барои футболбозони Равшан вуҷуд дошт, аммо бенатиҷа. Офори тӯбро аз майдон зада берун мекунад, ки ин ба нафъи дастаи Истиқлол ҳам ҳаст. Идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол. Мамадшоев. Идомаи ҳамлаи Истиқлол ва паси Шервони Мамадшоев рост ба пои Самуэл Офори меравад. Офори. Дақиқаи охирини бозӣ. Насков. Мусо Нурназаров ба маркази майдон мештобад. Паси ӯ бисёр имконияти хуб ҳам ҳаст. Ҳоло Хуршед Абдуллоев имконият барои идома додани ҳамла. Паси Хуршед Абдуллоев ва зарбаи кунҷӣ. Зарбаи кунҷӣ ба нафъи дастаи Равшан, бинандаи азиз. Мусо Нурназаров бисёр хуб ҳамлаи дастаи Равшанро оғоз кард ва шояд ин охирин фурсат бошад дар дидори имрӯза. Хуб, биёд мебинем, тамошобинони азиз. Нозим Бобоҷонов тӯбро аз кунҷи майдон ба бозӣ медорад. Партоби ӯ ва Рустам Ятимов ин вазъиятро бартараф кард. 8 дақиқа илова кардаи довар поён ёфт ва шояд чанд фурсати дигар ҳам медиҳад довар ба ин рақобат. Гритсенко партоби хеле ҳам баланди ӯ ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол, вале тӯб рост ба дасти Рустам Ятимов меравад ва дарвозабони Истиқлол тӯбро дошта мегирад. Ва садои штаки довар аз анҷоми бозӣ байни дастаи Истиқлол ва Равшан тарак медиҳад. Бо ҳисоби 2-1 дастаи Истиқлол дар бозӣ барои ба даст овардани Суперҷоми Тоҷикистон Равшанро мағлуб мекунад ва ҳамин тавр маротибаи 12-ум соҳиби Суперҷоми Тоҷикистон мешавад. Барои тарафдорони зиёди дастаи Истиқлол ин ғалаба муборак бошад ва Никола Лазарович бо ҳайати нави худ дар мавсими имсола аллакай як ҷоизаро ба даст овард. Ин ҳам Суперҷоми Тоҷикистон буд, ки воқеан ҳам дастаи Истиқлол ва Равшан ду дастаи беҳтарини мавсими гузаштаи футболи кишварамон бо ҳам мубориза бурданд ва футболбозони шаҳри Душанбе пирӯзӣ ба даст оварданд. Дастфишори Никола Лазарович ва Аҳлиддин Турдиев мураббиёни ҳар ду даста ва акнун ҳам ба Истиқлол ва ҳам ба Равшан ба идомаи мавсими имсола барор мехоҳем ва бовар дорем, ки дастаҳо боз мо шуморо бо бозии зебои худ дар мавсими имсола хушҳол мекунанд. Баъд аз чанд лаҳза маросими ҷоизасупорӣ баргузор мешавад. Бинандаи азиз, ҳоло дастфишори бозингарони ҳар ду даста ва фикр мекунам арзанда дастаи Истиқлол тавонист ғалаба ба даст оварад ва боз ду рақобати дигарро бо иштироки ин ду даста дар Лигаи олии футболи кишвар имсол тамошо мекунем. Як бозӣ дар Душанбе ва як бозӣ дар шаҳри Кӯлоб баргузор мешавад. Ман фикр мекунам, мухлисон боз ин рақобатро бесаброна интизор хоҳанд шуд. Варзишгоҳи Талко Арена имрӯз қабои дона ба бар дошт. Анбӯҳи зиёди мухлисон ба тамошои ин рақобат омода буданд, яъне ба тамошои бозӣ барои ба даст овардани Суперҷоми Тоҷикистон ва шоҳиди як рақобати хубу хотирмон ҳам шуданд. Ва бинандаи азиз, ҳоло бо тамошо кардани лаҳзаҳои хайлайтӣ ё худ лаҳзаҳои такрор дар рақобати имрӯза мо шумо боз бармегардем ба маросими супоридани ҷоиза ба бозингарони ҳар ду даста, ҳам Истиқлол ва ҳам Равшан, ва мебинем, ки чӣ гуна боз тантанаи футболбозон дар майдон сурат мегирад. Бинандагони азизу арҷманд, ба маросими супоридани ҷоизаҳо ба дастаи ғолиб бармегардем ва ёдовар мешавем, ки Суперҷоми Тоҷикистон дар соли 2024 ҳам ба поён расид ва Истиқлол дар муқобили тими Равшан ғалаба ба даст овард. Ва меҳмонҳои ифтихорӣ дар бозии имрӯза ҳам ҳоло барои супоридани ҷоизаҳо ба бозингарони ҳарду даста ба майдон даъват карда мешаванд. Воқеан ҳам як бозии бисёр хубро бо иштироки дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Равшани Кӯлоб тамошо кардем. Ва аслан Суперҷоми кишвар, умуман Суперҷом, яъне бозӣ барои ба даст овардани Суперҷом ҳамеша миёни дастаи чемпион ва ҳамчунин ҷоизадори ҷоми кишвар ё масалан дорандаи медалҳои нуқра сурат мегирад, ки имрӯз миёни дастаҳои Истиқлол ва ҳамчунин Равшан, ки ба сифати чемпион ва дорандаи медалҳои нуқра буд, бозӣ баргузор карда шуд ва дар ниҳояти кор тими Истиқлол тавонист ғалаба ба даст орад бо ҳисоби 2-1. Хоб, инҷо ноибони президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, ҳамчунин раиси Кумитаи интизомии Федератсияи футболи кишвар, директори Лигаи футболи кишвар ва ҳамчунин директори муассисаи давлатии телевизиони Душанбе дар минбар қарор доранд ва ба ҳайати доварону футболбозон ҳоло тӯҳфаҳо тақдим карда мешавад. Фикр мекунам, сараввал ба ҳайати доварон, ба Насрулло Кабиров, довари бозии имрӯза, ҳоло ҷоиза тақдим карда мешавад ва ҳамчунин ба ёрдамчиёни ӯ дар бозии имрӯза ҳам ҷоизаҳо дода мешавад. Ёрдамчиёни ӯ дар бозии имрӯза Хусрави Сидиқзод ва Акмал Буриев буданд, ки ҳарду ҳам бо ҷоизаҳо сарфароз гардонида мешаванд. Дар нақши довари чаҳорум дар бозии имрӯза Рустам Нурматов, довари дараҷаи якум аз шаҳри Душанбе фаъолият кард. Довароне, ки дар назди ВАР буданд, Гулмуроди Саъдулло, рефери ФИФА аз шаҳри Душанбе, ва Хуршед Дадабуев, довари дараҷаи якум аз шаҳри Хуҷанд фаъолият бурданд, ки фаъолияти онҳо ҳам бисёр хуб буд. Ва боз нафари дигар, ки дар нақши доваре, ки лаҳзаҳои такрорро пешкаш мекард, Шарифбек Нуриддинов ҳам ҷоизаҳо тақдим карда мешавад. Ва баъдан боз ба ҳайати дастаи Равшан ва шояд беҳтарин бозингар ҳам ҳоло муайян карда шавад, беҳтарин бозингари Суперҷоми кишвар. Ҳоло акси хотиравӣ бо иштироки доварон ва ҳамчунин меҳмонони ин маросим гирифта мешавад. Ва ҳоло беҳтарин бозингар инҷо ҳоло бо тӯҳфа сарфароз мегардад. Рустам Ятимов беҳтарин бозингар дар бозӣ барои ба даст овардани Суперҷоми кишвар шуд. Аслан ду се сейви олии Рустам Ятимов имрӯз боис бар он шуд, ки Истиқлол ғалаба кард, чунки се сейве, ки Рустам Ятимов анҷом дод, воқеан ҳам хеле дар сатҳи баланд буданд ва агар сейфҳои ӯ ё ҳаракатҳои ӯ намешуд, шояд Равшан метавонист бозиро то ба дақиқаи иловагӣ ё овертайм барад ё масалан метавонист муваффақ шавад. Чунин сейвҳо аслан аз ҷониби дарвозабони Равшан набуд, чунки чунин вазъиятҳои хавфноке, ки дар назди дарвозаи Рустам Ятимов буданд, аслан дар назди дарвозаи Евгений Гриценко бо гол анҷом ёфтанд ду лаҳза. Хуб, ҳоло ба дастаи Равшан аз шаҳри Кӯлоб медалҳои нуқраи Суперҷоми кишвар тақдим карда мешавад. Равшан дар мавсими имсола бо гомҳои бузург вориди рақобатҳои Лигаи олӣ шуд. Даста гуфтем, ки пас аз панҷ даври бозиҳо дар зинаи чаҳоруми ҷадвал қарор дорад ва бозии ояндаи дастаи Равшан муқобили тими Вахш мебошад, ки рӯзи 15 апрел дар майдони дастаи Вахш баргузор мешавад ва Равшан дар соати пирӯзӣ метавонад мавқеи худро боз боло барад. Вале дастаҳое, ки муддаӣ ҳастанд дар мавсими имсола барои медалҳои чемпионат, хеле зиёд ҳастанд, ба истиснои Истиқлол, клуби марказии варзиши Артеш, Регар Тадас, ки ҳоло бидуни бохт мавсимро ва бидуни сар додани гол идома дода истодааст. Ва боз аз қафои дастаи Равшан Хуҷанд, Ҳосилот ҳам наздиктар ҳастанд. Умуман, Ҳосилот, бинандаи азиз, баъд аз бозии даври шашум, ки дирӯз баргузор кард, имтиёзҳои худро бо дастаи Равшан баробар намуд. 9 холӣ доранд ҳардуи ин даста. Хуб, ба ҳайати бозингарони дастаи Равшан: Евгений Гриценко, Самуэл Офори, Холмурод Назаров, Раҳматшо Раҳматзода, Бахтовари Хуршед, Муҳаммадҷон Раҳимов, Юрий Батюшин, Нозим Бубуҷонов, Шодиҷон Муродов, Бахтиёр Зарифов, Азизбек Ҳаетов, Муҳаммадраби Раҳматуллоев, Саидхони Абдулхон, Сорбон Қиёсов, Муҳаммадҷон Насков, Ҷамшед Муродов, Масуд Қиёмиддинов, Хуршед Абдуллоев, Дмитрий Павлиш, Муҳаммад Муҳаммадзода, Азизбек Султонов, Мусо Нурназаров, муаллифи голи дастаи Равшан, Муҳаммадҷон Мираҳмадов медалҳо супорида мешавад. Ва ҳамчунин ба ситоди мураббиён: Аҳлиддин Турдиев, Алиҷон Турдиназаров, Амоншо Саодат Сайров, Расул Сулаймонов, табиби дастаи Равшан, Ишмел Кулутей, маъмури дастаи Равшан ва дигар роҳбарони ин тим медалҳо супорида мешавад. Ва ҳаводорони дастаи Равшан ба назди мухлисони хеш мераванд ва албатта ба онҳо эҳтиром мегузоранд ва онҳоро бо онҳо арзи сипос мекунанд барои ташрифашон ва бозӣ барои ба даст овардани суперҷоми кишвар. Ва ҳоло ба дастаи ғолиб, тими Истиқлол, медалҳои тиллои мусобиқа супорида мешавад. Истиқлол дар ин мавсим акнун барои дар тамоми мусобиқаҳо ҳоло даъвогари асосиам шуда метавонад. Ва Истиқлол инчунин имсол дар Лигаи қаҳрамонҳои дуи Осиё дар мавсими 2024-25 бозӣ мекунад ва дар марҳилаи гурӯҳӣ, аммо дастаи Равшан дар марҳилаи муқаддамотӣ. Мо ба ҳар ду даста барор мехоҳем, ки имсол бояд ин ду даста шарафи футболи кишварро сарбаландона дифоъ кунанд, чунки пешрафти футболи кишварамон ва ҳамчунин натиҷаҳои баланд дар миёни дастаҳои қора, на танҳо дастаҳои мунтахаб, ҳамчунин дастаҳои ё худ дастаҳои футбол сатҳи клубҳо аз ин дастаҳо вобастагӣ хеле ва хеле калон ҳам дорад. Ба ҳар ду даста мо барор мехоҳем ва бовар дорем, ки мураббиёни ҳар ду даста тимҳоро то моҳи сентябри соли ҷорӣ хубтару беҳтар омода мекунанд ба Лигаи қаҳрамонҳои дуи Осиё. Аслан Истиқлол ҳайаташро бисёр пурқувват кард ва аксари бозигароне, ки дар мавсими гузашта дар ҳайати ин даста буданд, нигоҳ дошт. Равшан ҳам ҳайати худро пурқувват кард, вале аксари бозингарони худро аз даст дод. Футболбозони хеле хуб буданд ва боз чанд бозингари дигарро ҷалб кард. Ва акнун бозиҳои Лигаи Олӣ нишон медиҳанд, ки Равшан ба мавсими имсолаи мусобиқаи сатҳи осиёӣ чӣ гуна омодагӣ мебинад. Хуб, ба бозингарони дастаи Истиқлол: Рустам Ятимов, Табриз Исломов, Содиқ Қурбонов, Амирбек Ҷурабоев, Денис Беганович, Элеке Блессинг, Алишер Ҷалилов, Амадони Камолов, Эҳсони Панҷшанбе, Иван Наваселес, Рустам Соиров, Славко Лукич, Шервони Мамадшоев, Олимҷон Ҷураев, Кабир Салимшоев, Алиҷон Кароматуллозода, Сузуки Кейта, Манучеҳр Ҷалилов, Меҳрум Адаминов, Мурило Десоза, Фелисберто, Муҳриддин Ҳасанов ва Ахтам Назаров медалҳои тиллои суперҷом тақдим карда мешавад. Ва ҳамчунин ба ситоди мураббиён: Никола Лазаревич, Предрак Пешич, Дилшод Вусиев, Дмитрий Тяпушкин, ҳамчунин Дорде Коралик, мураббии ҷисмонӣ, Фаррух Авезов, табиби даста, Дил Эргашев, маъмури даста медалҳо тақдим карда мешавад. Мо ҳам ба дастаи Истиқлол барор мехоҳем ва бовар дорем, ки Истиқлол боз дар рақобатҳои Лигаи Олӣ ҳам натиҷаҳои хуб ба даст меоварад. Ва бозии ояндаи онҳо баъд аз 4 рӯз баргузор мешавад, дар ҳамин майдон бо тими Регар Тадас сурат мегирад. Фикр мекунам, то он бозии Истиқлол аллакай хубтар ба сабзаи майдони Талко Арена омода шуд ва бозии суперҷом ҳам Бисёр як имконияти хуб овард барои Истиқлол, ки бо дастаи Регар-ТадАЗ хубтару беҳтар омодагӣ бинад. Хуб, вақт нишон медиҳад, ки бо Регар-ТадАЗ Истиқлол чӣ гуна бозиро ба роҳ мемонад. Ҳоло супер ҷоми Тоҷикистон ба капитани дастаи Истиқлол Алишер Ҷалилов тақдим карда мешавад, бинандаи азиз, ва супер ҷоми кишварро ноиби президенти Федератсияи футболи кишвар Алишер Урунов ба капитани дастаи Истиқлол тақдим менамояд. Ва ба якуяки тарафдорони дастаи Истиқлол ин ғалаба дар суперҷоми кишвар муборак бошад. Ва акнун дар Ҷоми Тоҷикистон ва Лигаи Олии Истиқлол барои ду ҷоизаи дигар мубориза хоҳад буд. Дар ҳамин ҷо, бинандаи азизу арҷманд, гузориши мустақими мо аз бозӣ барои ба даст овардани суперҷоми кишвар ба поён мерасад. Бобо Холмурозада бо ҷамъи ҳамкорони техникиамон ин гузоришро барои шумо омода ва таҳия кардем. То гузоришҳои навбатӣ сеҳатманду пирӯз бошед. Хайр. Новая жевательная резинка 1xBet. Потому что из-за постоянных выигрышей вам придется чаще улыбаться. Ведь букмекерской компании 1xBet сотни событий каждый день, гарантия выплаты и быстрый вывод средств. 1xBet. Ставки на спорт, большие выигрыши, быстро и надежно.